Ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворем, ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. Аки чӣ кор кунем дигар? Кинои Шавқат сар мешавад, Шавқат мошенник. Хубем, бародаро, саломатӣ ҳама хуба, тинҷа, кор бурама хуб, тинҷ. Шерунар ҳам даромадан баробар бизанен лайкато кунава. Лайкато лайкотунава, ё бисмиллоҳ. Так. Салому алейкум, сози брат, салом. Ва алейкум ассалом, алҳамдулиллоҳ, бародаро. Шумо созен, хубен, саломатӣ ҳама хуба, тинҷа. Бо чӣ шуд? Шавқат гуфтистем, чӣ шуд дига, брат? Шеринар ба пеша калангари сози хуби. Алҳамдулиллоҳ, шумо созен хубе. Аку мекӯбем дига, чӣ кор кунем, шербачо? Субҳоналлоҳ. И бадбахт нест, ку ягон сосед ша, ягон наздикоша бо биёбем, хубтар мешавад, а? Акай лахти ҷигарам. Созен хубен, бародаро, ҳама каса хубен, тенҷен, Шавкат гирехт. Вай бадбахт, о, бадбахт гирехт ку, шеринар. Алейкум ассалом, алҳамдулиллоҳ, бародар. Шумо хубен, тенҷен? Нестай айму ҷои амво нест ягон бародаре ки ягон кавкаб, ягон маълумотша хатия бигирем. Субҳоналлоҳ, ин замон замони шида, як кас як гап намега. Баросаи мора ҳеҷ ка ҳеҷ намега. Алҳамдулиллоҳ, хубен, тенҷен, тага ришта мегӯм зур шида. Ришам барои риш чанд задем, бовар кун. Та дурӯғ мегӯӣ, сирх намешавӣ. Нурмаҳмад Сафаров, Аллоҳ хору залилат кунад, бадбахт. Мара чӣ зурм омада, дурӯғ мегӯм? Касофат. Шери ҷангаланам хелишон кун. Ҳамег Нурмаҳмад, Аллоҳ хорат кунад, мара чӣ зурм омада, ман дурӯғ мегӯм? Чӣ зурм омадай? Ҳамин бадбахттарин шахс, ҳамун шахс ту ҳастӣ, ки нами мебурой, просто ҳамин хел вай карда гаштесай, касофат. Бобо шери нари, саломат бошен, зинда бошен, бародаро. Диен ҳамин хел дига, бовар ки хай чӣ кор кунем, бародаро? Субҳоналлоҳ, намедонам куҷоро бихапем. Ку нест ягон кас, ҳамура ягон кас намешиноса, ягон кас намедонаш. Э, иншолло, чӣ бане, бародаро, иншолло, конечно, ма ягон сомневаться надорам, алҳамдулиллоҳ, ҳақ ба ҳақдор мераса, конечно, чӣ бане, бародарои азиз. И ҳатман, ҳатман, бародаро. Даже сомневаться надорам, бародаро. Шери нар ба пеш. Саломат бошен, зинда бошен, бародаро. Бародаро, лайкотона бизанед, может, хай ягон бародаре ёфт шава, бибина, бага бест. Насколько медонам, ки ҳам бачаашра намедонам, чӣ хеле дин ҳамин рӯз будан. Ҳамин рӯз буд, ки занг зан, ки ҳам бачааш як Кемри харидагӣ будасай. Дар таи пои бачааш Кемри. Намедонам, бародар, ҷои гирехта, Аллоҳ хорш куна. Биромада, е, и чанд касаи бадбахт фан кардастай. Аслан мегирем, бародаро, и кофтани и тани ман нестай, тани дигар одамоай, хай ака хай бари бародаро да чӣ хел чихна истем, намешава. Вале баъзеш нигаҳ мекунанд, рафиқаш да як пастӣ мезанад, тамом, уже партофташ, биромад, бирафт. Не ки хай ака чизе шид, нашид, ака шид. Бояд ки дальше ша фикр кардан ку. Бобош сози ху, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Лангари нарита. Иншолло, иншолло. Лангари дизда қарақчӣ зада. Агар хай дыз мешидем, можно, не ки ман агарам дыз дида бошам, мумкин агом намедонам охир. Ака ҳаста ин так бисёре хеле гап мезананд, не ки чико кунем, твориёш бисёре ҳамита таънаву маълумот мекунад. Як мардбачат ёфт нашидӣ ки бибурӯй бигӯй ки гӯш ка, инам хеле, инам хеле, инам хеле. Як мардбачат ёфт нашидем, як мардбачат фақат дар ғайбат, дар ҳамин гапи чап лишний зиёдтӣ кардан. Дар миллати узбек ҳамин коро нестай, вообще ҳамин кору боро нестай. Ҳамин ҳар чи ҳаст дар ҳамин миллати моям хеле. Ҳамин як кас кам тарак ҷимбид, уже тамом, ӯра бояд пастечка зан дар кор, ӯра бояд ҳаромхӯрш бугӯр, ӯра бояд паставаш кунӣ, ӯра бояд ягон кори баъдш кунӣ. Да солҳои пеша фуромӯш кардем, да худкушои бегонапараст ҳамин хелтон кардан, ҷанги калонтон дохтан, бачаҳои худтона киштен, сасетотона ҳамаро задем киштем ку, ҳамин баҳс набуд барои шумора. Субҳоналлоҳ, ин чизое ҳастанд ки на баъзет мефаҳмем, да намедонам чӣ тон мегӯм дигар. Фақат дар ми пасзанӣ монандтон, фақат дар ми дашном кардан монандтон, фақат дар ми як гапе, як гапе ки субҳоналлоҳ душмон фикр намекунӣ ки ман пага мембирам, вообще дар фикри мурда нестем. Ба худо қасам, ман мегӯям ки як мардбачат, як мардбачат ёфт нашиде ки бигӯӣ ки бобои лангари нам хеле нам тари нам тари кор нашид жеку, правильно, то ҳамин ҳозир нашиде, алҳамдулиллоҳ. Эки бо куҷо дига ҳамин исм мешакен хитонаву усм мешакен, ҳамин душмончиёро дар назар дорам, да бародаро, бовар кунед, ҳеҷ набоша, айбайни ҳамин 1000 нафар 15-20 нафараш душмон мекунад. Ҳамин мегӯм бихонам, нигаҳ мекунам, бадбахт душмони ҳамун дар пеши чишмам меяд. Бобои лангари аҳамият натид душмон. Не, Саид Орзуев бародар, як чизе ҳастае ки мақсад ҳамин чизо дар дигар касо нестанд, бародарҷон. Ҳамин фақат ҳамин моҳай. Ба худо қасам. Вале ман пага рӯзои дига як наворд мепартом ина. Мега ки оча тагон лангаре. Хай нами ай очаи мара дашном кардан, ту чӣ на чӣ гирифтӣ? Бадбахт ҳамин барам дар пеши очам монумад, та ҳамин очаи мара хел гуфта метонӣ ё ки дар пеши ма бошӣ та ҳамира гуфта метонӣ? Лаънати худо бар ту, лаънати худо бар падару модарат ки тура то нами рӯза нами хел тарбият карданд. Ин зависит дар тарбия падару модарай. Нами ҳамаш тура падару модар дам хел тарбия кардагия. Пад ба фирм ҳамин пиёну пиён рафтай задай ҳамин теи бадбахта бировардай. Аллоҳ хору залилат куна, худозадай беэмон. Лаънати худо бар ту, лаънати худо. Ина ман ними сухани ман бар ту нами. И душмони ту соф ба ман намеояд, парво накун, соф ба ман намеояд, просто як кам тирк ҳамин дилам мехӯроша, бараш хати меравад, а гуноҳат кам мешавад. Ака албатта бародар рост мегӯяд, не ки ман ҳайронам ки ҳамин бадбахт чӣ мегира ҳаймин. Ту наметавонӣ мара зангам бизанӣ, рӯи рост хатим гап занӣ, ҳамин гапҳоро дар рум бугӯй намешавад. Ҳамин хел аст бародаро, просто мардбачаҳош кам мондагиай, да мардбачаҳош. Аллоҳ хор кунай бадбахтора. Худо хор кунай бадбахтора, ин бадбахто одам нашиданд. Сарта вайрон накунед. Э сари ман дигар на вайрониш монда, на оромиш монда, на ягон ҷои дигараш монда. Чӣ ҷамъ мекунӣ бародар? Мега брат лангари картарамон ҷамъ кунем. Чӣ ҷамъ мекунӣ? Ягон чиз ҷамъ накун бародарҷон. Агар ӯ қадар бугӯи хайр кунӣ бародарҷон. Ҳамин бега як навор партофтагием, як бародар аз шаҳри Ҳисор, бачаш беҳад дар ҳолати вазнин қарор дорад. Аз Ҳисора ам бародар аз Ҳисора, бачаш дар чиай? Вот, бачаш дар чиай? Ассалому алайкум, Узбекистондан басмисиз Фарғондан. Ва алайкум ассалом, акалары, укалары. Ва алайкум ассалом. Алайкум ассалом. Фосиқҳо дашон. Э, ёд, ёд, фосиқира ё намефаҳмӣ, ёра фосиқшон мегӯӣ, хиёл мекунад, ки фосиқ ягон ҷо мегӯяд, ки биёед бирем чой бихӯрем. Ин фосиқа чӣ мефаҳмад, бародар? Ира ҳамин гапи сахтш мегӯӣ, ки хел дардш кунад, дард. Дард. Хеле дига, бародарои азиз, саломатитон хуба? Бародарҷоно, бизанен ҳамин лайкакотуна ку. Ҳамин шавқати беэмон куҷода? Ки медона ҳамира? Ҳамин масъалаи ҳамира кӣ медона, бародарои азиз? Ҳаст ягон касе, ки ҳамира бидонаш, бишносаш? Э, субҳоналлоҳ, қазанг зестан. Бобош, зиқ наша, ҳамаш хуб мешавад, иншолло. Шери нар, ҳамаш хуб мешавад. Чӣ бане, пул куҷо шуд, гирех пула? Э, ӯ чанд каса бадбахт, чанд каса бадбахт фан кардааст. Як бародари дигарро фан кардай, короче, 4 миллионша гирифта будастай, 4 миллионша гирифта будастай. Бо ӯ бачака бурдан за несовершеннолетний, михе подставить кардастаян, подставить кардастаян. Ҳамун гуфти, ҳамун гапҳои худшон. И бадбахт бо гирифтай, чӣ кардай? Гирифтай, гуфтай, ман мебурмаш ҳамун сум пума гирифтай. Бадбахти ҳаром, ӯ бачака, ӯ гулаки 19-сола, бачаки 19-сола, 20-солара, бечорара бурдан, ӯра 3 солу чанд қа доданаш. И бадбахт ҳамун сумам ӯ шани ҳамун хел фан карда. Аллоҳ хор куна ира. Мо намедонам, хайра, чӣ хел сум додан, ман ҳайрон, бовар кун. Ки шидай дам хел. Бобои лангари худо. Иншолло, иншолло, иншолло. Шавқат акҷаст. Вай айрегаре, бародарои азиз, айрегар. Фирӯз, Фирӯз, Фирӯз Ҳомидо. Охир рӯи ҳамун хонагиётона сиёҳ кунам тура, бадбахти ҳаром. Охир майна нигаҳ, ки ту мегӯӣ, ки одамои худтон ая. Агар одами ма боша, агар одами ма боша, причём ҳамиҷа гап задани ма ё ки чӣ маъне дора гап задани ма дар ҳамиҷа, бадбахт? Ҳозир ма ҳами падари беномуси тура ҳамиҷа бибурорам, ягон гап бугум, ина ту падар дорӣ, ту ҳозир ҳамиҷа рӯи рост тов додестай, дурӯғ гуфтестай. Ман ҳамиҷа падарта бибурорам, ягон гап бугум, ё ки ман намедонам, аката бибурорам, ҳамиҷа ягон гап бугум, дар ҳамин ҳолат ти фарзанди беномуси худозадаи оқи падар меси, ҳамин хел нигаҳ мекунӣ, ки бест ҳамиё фан кардагиан, ҳамиё туҳмат доранд, мести, қарор мести ҳамин хел. Аллоҳ хор. Пас маълум мешавад, ки ту худат беномус ҳастӣ, беномус, як беномус ки ҳастӣ. Аз мин ҳисоб дигар ҳеҷ намекунӣ, хаб мекунӣ, месӣ. Ман фикр мекунам, ҳамин хеле ту шӯхӣ мекунӣ. Одам гунаҳгор набоша, э, медонӣ чӣ корат мекунад? Эҳе. Беномусай, бародаро, конечно. Агар беномус, ҳамин нигаҳ кунем, бародарои азиз, ҳамин ту худат бес фикр кун, ки падари тура як кас бигира, болои экран бубурора, ту хаб кунӣ, бестӣ. Субҳоналло, хелира ман ин беномус ки аст? Барои ҳамон қадар ман фикр мекунам, вес семьяша биги, бубурор, хаб мекунам, места. Барои чи? Барои ки нест номус, нест номус. Мега подставить, шумоера хитон сохтен. Чӣ хелу мардак зан дорад, субҳоналло, вай мардак зан дорад, соҳиби келин, соҳиби набера, соҳиби духтар, ина бо духтари башура дора, мисол, модар дора ва бача қида дора, е бача қида дора, е бача димод дора, димод, димод дора. Пад худозада ландаур, ами ту ами хел боши, ман фикр мекунам, значит, там як беномуси дига будастай, як беномус будастай. Агар падарта бубуроран, мегӯй, хай, нобуташ ранги ҳамун вори, вақте ки ҳамун падараш дар мо пеши мо буд, ҳамун замоне ки ҳамун замон зангш задем, наёмада, неки димодаш омад, димодаш омад, гуфт, ман ҳал мекунам ҳами сума, гуфт, ман бармегардонам. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом, Муҳаммад Баис, алайкум ассалом, бародар. Хайна, бес хитон фикр кунен да. Субҳоналло, ман намедонам. Алҳамдулилло, Муҳаммадҷон, чӣ хеле бародар, саломатӣ хуб, тинч, коро хубай бародарам. Бародаро, чӣ хел вай мардак айрегарай, айрегара неужели як кас нашнос? Шукрона Аллоҳ. Аллоҳи меҳрубон соз бош. Ҳа бача, чӣ хел айрегара яктай шумо чӣ хел нашносен амура? Яктатон. Ҳамин тарафи Дмитров да Дмитров шосседа зиндагӣ мекардаста. Ангарҷон, сози хуби братчика. Алҳамдулилло, худоро шукр. Муҳаммад Воҳидов. Алҳамдулилло бародар, худ хуби, тинҷӣ. Мега ки мега ки да Муҳаммад бародар иҷа нависондестай ки яктиш нависондестай ки мега айра шумо худтон ҳамин хел кардагед. Ман мегӯм, вай мардак димо дора, вай мардак ниваса дора, вай мардак зан дора, қада дора, духтари башура дора, бо духтарша шу додагия, димо тамоми чиза дора. Мо бировардем ура, мо бировардемш, мардако мега ки не, ту ура маса чӣ кадай да мега. Халид апа, тами муҳоҷиро сувор шава намешава. Халид 04 апа, тами муҳоҷиро сувор шава намешава. Ё ки ягон хоҳарак дошта бошӣ. Боша саботаварам. Э, не, ҳама 100% бародар, чӣ ба ҳама 100%. Не, муҳоҷиро даид мешава. Агар лангариш. Не, чӣ ба ягон ҷои чиш нест. Хай, ака, чизе буд набуд, чикое буд набуд, ака шида. Просто ура ма гирифтам, темара закрыть кам рафт, чтобы қанчиқо бисёранда бародаро, баъд нами гапи чапи лишний зиёдтӣ мекунанд. Ба ҳамон хотир ма гирифтам, закрыть кам темара, ки чтобы гапи чапи лишний зиёдтӣ нашава. Ба ҳамон хотир ҳар марбачаи корро намекунам. Просто ман нафоридам, фитна нафоридам, нафоридам ки ҳамин гапи чапи лишний зиёдтӣ. Барои ҳам гирифтам, маҳкам кардам темара, гуфтам биравам. Ай, иншоалло, ба хайр, ҳамаш хуб мешава, ҳамаш тинч мешава. А бачаи нами главный да, эй, ҳами главныйра нигаҳ ки шер нар дар ми главный ай. Ҳамин имрӯз айму Дмитров зангм зан. Айму имрӯз айму Дмитров зангм зад, як бародар бояд пеш меомадак. Ҳамурани бечора 1 миллиона, 1 миллиону 300 ҳамин хел зиёдтар фандш кардасай. 1 миллиону 300 зиёдтар фандш кардасай, ӯ бечора айко мегирифта, ира додай. О, нигаҳ ки анав одамои сумдор омадани бечораро задан, через пелша задан, шикастан, ки мақсад сума надодай да. Яке кор ба куҷо рафта, и бадбахт чӣ қадар мардума дарме чиза агибдасай. Ҳамин қадар мардума фан карда гирехта, кидать карда. Конечно, чӣ ба не, ова бародар, ӯ сума давно, ова сума давно, ава бача, шумо вообще ба худо баъзет ку миллиардта видео кардагиам дар онҷо партуфтагитонанд. Бо чандин тай дига видеообращение кардагием, чандин тай дига ҳамин чира бировардагием. Эфирда эфирода гап задагием, ки мардум ҳамун сума додагиам, дар комментария менависонанд, ки ҳамун сума шумо чӣ ба набурдем битен. Субҳоналло, мегӯй, чандин бор гуфтагим, е бача, Сума гирифтагиян мардак. Ҳамун замон ҳамун сума ма бурдаги маҳкам кардагим. Ҳамун замон менависонем, ки сума чӣ ба шумо наимбарем битен. Субҳоналло, намедонам киҷора гӯш мекунен, киҷора тамошо мекунен, баъзет ба худо намедонам. Ай киҷо гирифтам Муҳаннад, Муҳаннад ай киҷо гирифтам, брат, не. Салому алайкум, ака Лангари, сози хуби, зинда бошӣ. Саломат бошӣ, Шаҳбоз бародарҷон. Саломат бошӣ, аҳамият натӣ. Э, иншолло ҳама. Коля чӣ шид? Коля ҳечи, бародар, ман ҳам як чанд қа пеш буд, як 4 рӯз пеш буд, мара зангам зад буд, 4 рӯз пеш буд, мара зангам зад буд. Гуфт, мақсад айдам бим одаманда, айдам бим гуфт, одамай гуфт, ки корора мега пеш мебарам. Ҳамо адвокатш гуфтайда, айдам бим одамай мега кора мегум ами пеш бибарам. Адвокат кора пеш бурда натонистест абдасайда, короче. Лангари, ака Лангари, хидмати ҳамо кӯдака эълон кун, шерна. Чира эълон кунам, нафаҳмидам. Амора хушрӯб нависон, ки бифаҳмем, бародар. Барои чӣ қатъи Эсем Шарипов эфир намебироӣ? Охай, Эсем Шариповам гуфт, буя пеши ман биё. Кия Эсем Шарипов ман пеши ӯ бурам? Ай кия худаш вообще ман пеши ӯ бурам? Баъд мегӯ, ман фақат дар ҷангдозӣ монандтона, ҳами ҷанг, ҷанг, ҳами бояд ки дар мо дурун ҷанг бошавад, душному ҳақорат бошавад, ҳа, фақат кортон ҳами, фақат кортон бояд ки як тоҷика ба як тоҷик ҷанг бидозен, шапу шаб бидозен. Баъд бидроен дар таи комментарияи ма бигӯен, ки шери нар ба пеш, уҷа бидроем бигӯен, ки ӯ як фалониёчаи беҳмадониёча ҳая михел. Субҳоналло, э ба номи Худо, Худо қасам. Алҳамдулилло, бародар, шумо хубен, тинҷин? Чӣ ба мошиниша залог нагирифтӣ? Охо, ҳуй хурдаги ба якҷо мешавад, шери нар. Шери нар, салому алайкум. Тоҷикистон ба пеш. Ва алайкум ассалом, бародар. Алайкум ассалом. Алайкум ассалом. Диловар, ма бовар ки трани гуфта будум, урани гуфта будум. Фаҳмидӣ? Шумо мардбача нестем. Шумо фақат кортон ҳами душмону ҳақоратад. Мардбача мардбачае ки меояд рӯй рост гап мезанад. Нестен, ма шуморо мардбача намедонам. Ӯ шахсе ки душмон мекунад, то что нами болои экран да мебирояд, дашном ҳақорат мекунӣ, ё ки ҳо унҷа мебирояд, дашном ҳақорат мекунӣ, хеле духи надорӣ занг бизанӣ ё ки чиз кунӣ ку, и ай рӯи мардакӣ нест. Мардак ҳам мардакие ки прямо мебирояд, гап мезанад. Фаҳмидӣ? Прямо мебирояд, гап мезанад. Дорӣ касяк, дорӣ, бибиро гап за, ягон проблема нест, сад ҷони худо. То что душмон мекунӣ, давҷа ча душмон мекунӣ, апа ҳақорат мекунӣ, ман намедонам, дигар чиз ҳақорат мекунӣ, яқин бидон, ки ман тра мардакат намегӯм, и ту мардакам нестӣ. Манам хеле. Бобои Лангари, ҳамун доруҳои реклама мекунӣ, реальный анд, бародар? Ҳова, реальный анд, смотря ту кадомша мегӯӣ, конечно, чӣ бане? Чӣ бане? Гиссар, бале, бародар, то кая мегреза? Навис, бародармон нависонда, ки то кая мегреза. То кая мегреза, хича мегреза, хича хуша ай дунё мегреза. Аз ӯ дунё халос шудани, аз ӯ дунё халос шудан надора, бародар. Конечно, чиба не, бародар. Ин иҷа и душмон ҳақорат мекунад, дар ӯ дунё ҷавоб мега, хиёл мекунад, ки баъд ягон чи айда. Шер нари шағоло ай қафо ранги қанчиқо ҷағаз мекунанд. Маро аҳамият натеҳ. Ака, рост мегӯй, бародар, Тоҷикистон ба пеш, рост мегӯй. Хайр, чӣ коршон кунем? Мефаҳмонишон, намефаҳманд. Намедонам. Ино ҳам душмон ҳақорат мекунанд, агар ай пешат бибинанад, медаванд, мега: «Ака, ту шери нари», мега, «биё қатиди аз сурат бигирем». Ёрим хелеам. Бародар, ман ягон али палира ман реклама намекунам. Ҳамин қори дар ҳаққи ман туҳмат кардагия, ман ҳозир дидестамаш, ҳозир ман дидестамаш. Аллоҳ шоҳида, ба хотири Аллоҳ, ман фитна намехоҳам. Ман намефорам, ки ягон фитна боша. Ин қори дар ҳаққи ман туҳмат кардестай. Нигаҳ кунем, бародарои азиз, ин қори дар ҳаққи ман рӯи рост туҳмат кардестай. Ин бародар мара гашт, гуфт, ки як одамам те, ки дар ҳамиҷа, дар ҳамин тарафҳо бошанд, ёрдамам кунанд. Ман як номраш партофтам, ман гуфтам: «Ёрдамат кунам, мекунанд, накунад, ҳеҷ гапи неку». Вай най аз най ман ҳай, най аз най қорияй, най аз най ягон каси дига. Ман номра додамаш, бародари азиз. Масъалаам қорида, бародаре ки худат нависондаистай, ман номра додамаш, гуфтам: «Занг биза», гуфтам, қатиш гап зафтам. Хай, корта буд кард, буд кард, буд накард, ҳичи. Ин кор дар Саратов шудагиай. Хай, корша ман намедонам, гуфтан намечанд сумети корта буд мекунем. Ман намедонам, масъалаи продукта овардан, масъалаи сусунша сумтеда бигирем, продуктҳота биёрем, гуфтай. Охай, мардак нафаҳм, наёб, надодай, сумаш надодай, ким чи, ман намедонам, чӣ гап гузаштагиай дар уҷа. Алло шоҳида, ман вообще намедонам, ман ҳеҷ чиз хабардорам нестам. Вай мардак биромадай, видео кардай, мара ким чӣ гапҳо гуфтестай. Охи, субҳон Алло, ту як қорӣ, ту бояд дар ҳаққи одам туҳмат накунӣ, якумаш. Дуюмаш, ох, ман чӣ гуноҳ кардам? Гуноҳи ман дар чие, ки ту номи мара мегирӣ? Бародаро, шумо мара мегӯем, ки ака, фалон хизмат таби хеле ҳастай, биен ай рӯи мардак, ай рӯи мардакӣ гап занем. Ба мегӯм: ҳо, ма пурсидену ман номертон додам, шумо номра гирифтен. Вай мардак гуфт, ки хайр, хеле намитари, намитари кор буд. Мисол, ман намедонам, 3000 ё 4000 битем, ман бирам продукта бихарам, пули шофёра битам, бигира, биёрад. Вай лангарӣ нестай, просто так бига: «Биё, ман корта буд кунам», ё ки ягон каси дигараш нестай, бига: «Биё, ман ба хотири Аллоҳ корта буд кунам». Яъне ки, бародари азиз, ҳар як кас ба худаш зиндагӣ дора, як кас зиндагӣ дора, ки вай зиндагишам вай сумша мети, мерава, буд мекуна. И қадар таксияни таксиҳо ягонта ҷуръат тра намега, ки биё, ман просто так бирам, хизмати тра буд кунам, чиз кунам. Ин мардак гуфтан, ин қадар сумаш гуфтай, ким чӣ хелиш гуфтай, ман намедонам. Биромад дар уҷа, номи мара гирифта, бад кестай. Ман гуфтумаш, агар исправить накуна, агар чиз накуна, баъд ман оле намефорам видео кунам, ман намефорам ягон видео кунам, ягон гапи чапи лишний зиёдтӣ кунам. Агар бибинем, ки нашава, хай, бигай, ки видео, баъд ман видеоҳоиша мепартом, видеоҳоиша мепартом, ки шумо худтон баъд мебинед, мегӯен: «Э, ин на самом деле ҳами хеле будаста». Барои ҳам қадар пока тоқат мекунам. Намефорам ҳаме обрӯ як кас лезет кунам, намефорам як каса буборам, як навор кунам, як гапи пасту баландаш бизананд. Қорияй мара мега, ки нигаҳ кар, дар таи комментария чӣ қадар душмоно кардестана Алиҷона. Аузамбилло, ту ба ҷои қорӣ, ба ҷои як, ба ҷои, субҳон Алло, ман намедонам, ман намедонам, дар душном кардан қорӣ хирсан шава, милло хирсан шава, ман намедонам дига, ман намедонам, бародаро. Дар дашном кардани як каси дига каменчико, подписчико медроянд, мегӯянд, ки очаи Алиҷона фалон, ман намедонам, зани Алиҷона фалон, ман намедонам, гулаки Алиҷона фалон. Ту дар ми дашмонои ҳамун, ту аз Аллоҳ хабардорӣ, ту аз расули Худо, аз тамоми чиз хабардор ҳастӣ. Оё ту хирсан бишай дар ин чиз? Ман дигар намедонам. Дигар ман намедонам қориша гӯш кунем ё ки милоша гӯш кунем ё ки намедонам суфиша гӯш кунем, дигар намедонам. Ман фикр мекунам, намедонам, не, ман фикр мекунам, ки ҳама хел шахсиятҳо баъд ҳами обрӯи ҳам қорибачаҳоро паст мекунанд, баъд обрӯи миллоҳоро паст мекунанд. Инам хеле ягон чизи дигар нест. Ман ҳам пару дне дигар тоқат мекунам, агар ки бибинем ки нашава, баъд ҳами асма, баъд ҳами сарсари девол ҳай мекунам. Барои ҳам қа сабр мекунем, ҳичи намегӯм. Мо уже як галасавои шоҳид кардам, гуфтамш бародар, исправить ки хита, исправить кин, ки уже мардам ҳами дашном ҳақорат кестанд. Ман намефурам як кас мара дашном ҳақорат кунам, ман намефурам ки як кас як гап пасту баландам гап зана. Баги исправить кун. Агар исправить ки накуна, хоб, баъд ман медонам чӣ кор кунам. Барои ҳам қадар ҳозир намекунем, ягон гап намегӯм, сабр мекунам. Бародар, бародар, мега моро бурд дар ФМС спорид. Бародарҷон, нигаҳ кун, илоирам дар ФМС спорида бошад, илоирам дар отдел спорида бошад, илоирам ман намедонам дар бандит спорида бошад, илоирам ман намедонам дар коми спорида бошад, но ма при чём иҷа? Ма чӣ гуноҳ дорам? Гуноҳи ма чия? Ҷангал шери хук, хирс, боз, рӯбоҳ, шағол дора. Бобои Лангарӣ, мефаҳмам, хулиган, мефаҳмам, бародар, мефаҳмам. Не, ма при чём инҷа, бародар? Ма о ту мара занг задӣ, гуфтӣ ки бобои Лангариам хеле номрам бите. Ҳамин хел аст, бародари азиз. Ма тра номро додам, ма тра номро додам. Ма гуфтам, хай, корта буд куна, буд мекуна, буд накуна, ҳичи, это не имеет значения. Ту бояд мара бихези дар корта буд накард, ту бояд бихези мара дар эфир пас бизанива, гапҳои сахт бизанива, ман намедонам, ягон гапҳои чӣ бизанӣ, ман намедонам, бародаро. Ма ира чӣ хеле бифаҳмем? Барои биен, биен, корира як сумонем. Корира ма пока шансиш додагиам, ки бародар исправить ки хта, исправить ки накард, баъд бародаро, хай, баъд мебинен. Охи ман медонам, ман ба худ ма чӣ дорам, чӣ надорам, ман худам медонам. Вале ӯ фитнаю мега ку, ӯ фитнаю ҳичия, як фитнае мешава болош, як коре мешава болош ку, дигар ҷимбида наметавона. Баъд ҳам қадар пока ма сабр мекунем, ҳичиш намегӯм. Худованд аз фитна. Шон Назимов, Шон Назимов, ягон язна дар кортай бисёр ҳами хеле бачааки чӣ метовӣ, язнаковак метовӣ. Агар ягон язна, ягон язна дар кор шав, бачаҳои зангир бинависонед ҳаминҷа, я плюсак монед, хиш куна, я плюсак монеда, хиш куна. Лангари Шорухҷон, ҳози тура кӣ гирифтай? Ҳози Шорух, ту додари қанди, тура кӣ гирифтай? Шамсиддин, конечно, итари мемонӣ, барое ки намефорад. Ту ягон кас мара душмонат кина, баъд мефорад. Та намихела, ина ина зангиро бисёҳан, ена ена ҳар як шермарде аст. Хишка шон намеки, хишка, ина ана дастош қади дастоша мевардора, дидӣ? Ҳар дар кор нест, бародар, ҳичи намегӯм. Як ҳастан, ҳар як шермарде ҳаста, ҳар як шермарде ҳаста, як гапоид мега, ки он даст мебар, сағиро даст мебардоран, як дасту сувеста ки. Дорубшо, ва алайкум ассалом. Ҳаму телеграмара поён дамон ку, бародаро бошанд, ягон кас биброяд, чахчах кунем. Эла дар пушти хона ҷамъ мешаванд язнуд, дидӣ? Ана ма гуфтум, ки нака, дар кор нест. Э, Алло баракатум та. Бачаҳои хубен, бачаҳои нағзен, шердилен, шермарден. Ами камкам баъзе душмон мекунен, баъзе душмон мекунен. Ҳами феълтона партоен, ами душмон накунен. Ман душмон ака як ӯ рӯз ҷура нигаҳ кардам дар телеграма. Аки нигаҳ кунен да, бародари азиз, дар телеграма ман мегӯм, ки бачаҳои ёш душмон мекунанд, а Ман мегум, бачаҳо ёш душмон на, хай мегум, гулакан, хай мегум, набум, агар телефон надасташ, хай ман набум абдам парда гурда. Бародаро, ман набум абдам, телефон гирифта будам, учиҳо дар Якутия будам, ҳамин телефони нав гирифта будам дар дастам, ҳамита Тоҷикистон баъд учиҳото телефони кнопкагӣ буд, баъд сенсор гирифтам, дар Якутия будам, баъдам хеле медромадам, ҳамита нигаҳ мекардам, ҳами хеле яки дашном намекардам. Мақсад, ман дашном ҳақорадам, хеле чизо вообще дар комментҳо хеле чиз намекардам, наменависондам, эфир тамошо мекардам. Ҳами хел учиҳото блогер ки буд? Барада буд, Барада тиҷи, Барада буд, ҳамво мебиромадан, гап мезанам, баъд гӯш мекунем, да поён гӯш мекунем, хеле хай, салому алейк, салому алейк, ҳами хел чизо менависондем. Чиғот ман вообще на блогерӣ, на ягон чиз набуд. И ҳози тоба кам, худо, ҳамин мегиранд бачалоко, дашному ҳақоранд, мегиранд, дашному ҳақорат, сағиро девна шидагиянд, мегиранд, дашному ҳақорат, дашному ҳақорат. Бародарои азиз, Телеграма ҳай, ай ич хеле шида, хеле шида вообще, бовар ка, ҳамин айми чӣ ку, ҳами Ютуб безор шидем, айми чиёша. Бародаро, бовар куненда, бародаро, инами чӣ мекунӣ ки инами айми безор, айми Ютуб шидагиме. Аввале бо инаи хеле биромада ку, беи тарич кунем, чӣ хел мешавам? Ёфтумаш, Телеграмада бидурем, бародарои, поён да Телеграмада бидурем, чӣ кунем? Ҳамин Ютуб пад рӯз то рӯз ҳамин чиш алиш мешавад, программаош алиш мешавад, дигар хел мешавад. Нигаҳ кунем, бародари азиз, бидурен, лайкотона бизанен, шербачиҳо. Ҳамин лайкзанӣ медонед чӣ хеле шидагиай, бародаро? Ҳо, нам боло да ку меброй, боло да нами тарафи торда се нуқта ҳай, се нуқтара мезанӣ, уже худаш лайк меброй, ҳамҷа бизанеш, тамом дига. Шеринар, просто эфир бо зур меравада. Аз ман ишонтон метам, ана омад, диди, ватан, ватандӯстор, ина бародар ватандӯстор уже сразу фаҳмид, омад. Ватандӯстор, ватандӯстор, салому алайкум. Ватандӯстор, салому алайкум, бародар. Биромад. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом, Абдураҳмон, Абдураҳмонҷон, ва алайкум ассалом. Чӣ гап боша? Салому алайкум, шеринар. Ва алайкум ассалом, бародар, ва алайкум ассалом. Бародаро, бигирен ку як, бигирен ку як ҳаҷара ҳуҷурш кунен, як исусинш кунен. Охи бача, охи накунен хеле, бигирен шавқати мошенника биёвен, мара бтен. Э, не, уже соз шидагия, бародаро, уи уже и уже соз шидагия, бародаро. Ӯ чиғо дига хел буд, бародаро, ӯ чиғо дига хел буд, ҳозир соз шидагия. Шеруйнар, бидурена, бача, бизане лайкотна, хел накунен ку. Кие ҳаст, ягон кас, бародарҷоно, буброя эфирда? Ҳиҷома. Салому алайкум, обои Лангаре. Ва алайкум ассалом, алло ҷазои хайрта, саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ, бобои Лангари. Ҳола бай монда нашиден, Лангари? Не, оли нав даромадам. Номрои Идибек айкҷо бем? Идибек дар Тоҷикистона, бародар, ӯ дар иҷа нест ку, як видео кардагият, дар Тоҷикистона. Салом, бобо. Ва алайкум ассалом. Колия чӣ шид, бародари азиз? Ҳичи, Колия рафтесай корбурош. Шерои нар, як ҳаҷара ҳуҷур кунем, бизанен лайкора по-братски. Ина мешида овози ҳамин 100% хид. Ҳазрат, салому алайкум. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Сози хуби, шерина, саломатиёт хуба, иншолло. Худоро шукр, ака, хелат хуби, тинҷи, кӯракот чӣ хела, ака? Муборакиҳои моҳи шарифи Рамазони бузург. Саломат бошӣ, ака, шумодам муборак шавад, саломат бошӣ. Акаи, ҳами дарои чӣ рафтиам, хе сангт мезана, аҳамият нати, акаи Лангарӣ. Зинда бошӣ, ака, гап нест, саломат бошӣ. Дуоем, шери Аллоҳ, мо қатъи худат, иншоалло, буд бародар даличка масъалаи ҳамун гудаки ҳиндистонира гап задагианд, акай Лангарӣ, кай вақт меша ҳамра ба хотири Кадомиш, кадомиш? Да Ҳиндистон айку падару модар бели кроф шидаги, акаҷон, ҳам бачо. Як бача ҳозир ман бировардам, ҳамин набоша ё дига боша? Не, як гудака, падару модараш ҳамиҷада инаҳа, шери Аллоҳ, ина ҳозир падару модараш ҳама ҳуҷҷати далелиша, акай Лангариҷон, оташ аҳли намоза, аҳли мачита. Ҳами гудак дар вазъияти 11 сола, ака. Ман, ака, ма дар роим карда будан, ака, ма дар роим карда будан. Рости гап, ма хеле шида, Алло шоҳида, мара як чор нафар уже ами нависондагием, ки мақсад кори амиро гуфтам буд кунам, баъд вора қабул кунам. Мара чизм кардан, ҳами қабулш мекуниву дигар ами як секунд пас менависонад: «Ака, чико кардӣ? Ака, чӣ хеле шид? Ака, куҷодае? Ака, кор ма буд». Акай Лангарҷон, Алло дар под хор назана, иншолло. Саломат. Бодоем, иншолло, ака, ваё хеле неста, хай, чӣ хелай муҳтоҷ мано барои 100 сум, 100 сум ози даъваё пула, акай Лангарӣ. Бародар. Дуо мекунем даъвои моҳи муборак, Худованд, акай Лангари, баракати фарзандута қори Қуръон кунад. Парвардигор, най бародарое ки ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, Аллоҳи меҳрубон хайрошона ба даргоҳшон қабул мегардонад, фарзандошона кулли ҳофизи Қуръон, Парвардигор, хусусан ҷаннат фирдавса, қасрҳои беҳтарина насибшон бигардад. Парвардигор, касоне ки безананд, занои солеҳаро насибшон бигардонад. Парвардигор, бешавҳароро шавҳарои мумину мусулмон. Аллоҳи меҳрубон, дуо мекунем, ки дар ин моҳҳои муборак ҷамоли рӯшад бенасиб мо нагардонад, аз шафоати пайғамбар Худои ноумед мо нагардонад. Парвардигор, акай Лангарӣ, ба хотири Аллоҳ хизмат мекунӣ, Парвардигори хизматута дар қасрҳои ҷаннат фирдавс, қасрҳои беҳтарина насибат бигардонад, фарзандута Қуръон бигардонад. Аллоҳи меҳрубон ғарибиҳои моро ҳам дар паноҳи худаш нигаҳ дорад. Барори кор ишкоршон Худо соқу саломат ба ватани зебо, ба пеши падару модар, зану фарзанд ба даст пур бо насиб барбигард ба ватан. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك. برحمتك. Алло баракат. Иншолло, ба амра худо мебинам, ака, иншолло, ба амра худо мебинам. Ма ҳоҷи номероша Тамом, ака, ҳозир, акаҷон, як навори дигар ман ҳамира мепартом, худо хоҳад, то есть ду таҳай, иншолло, ба амраи худо мепартомаш, то ӯ чиҳота монтаж мекунем, ира тайёр мекунем, иншолло, ба амраи худо. Ман ҳозир як бародара, як бачааки хидмона, бачааки 17-солара, ҳамо ҷойда, ҳамо хел ҷои коришда гапошон қати як бачаак мегреза, қад як бача гапошон мегреза, пад меоя, мезанаш и мезанаш. Хай, бачааки бузбола, Алло шоҳид, амро ман рафтам, дидам, гиристм. Мезанаш, ҳамин хел и айболош меброра, мезанаш, мурдани мезанаш. Бадбахт ҳамин корчара мегира, мезанаш, ҳамин корчара мегира, мезана, ҳамин зону айку, нами зону боло, нами зону боло, ҳамин рагора мезана, мебра. О, ҳамин рагора мезана, мебра, мегира, рост ба лесаш мебаранд. Наузан било, бечорара, бечорара ҳамин пора, ҳамин зону поён бридан. Қасам ба Алло, мебиниш ку охи бачак, ай ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, ай ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, як бачаки помири бача омад, ҳамуҷа хизмат кардестай, айму аввал ҳаму то охира қатиша ҳад бачаки нағз да. Ма ҳами исм мерам, исм ёб, ҳами мақсади хеле хеле хиёл кардам, ки ай ман майда, баъд фаҳмидам, ки тай чил набуда бечора. Хай, бачаки хеле чӣ буд, баъзе одам хеле ёш метова ку. Баъд раҳда рафтем, ки гуфт, гуфтам: «Чанд солаи?» Гуфт, ки э бача гуфт, ма гуфт, ама гуфт, ман чил. Ҳозир ин ҳами кори ҳамиёра ман, иншолло, ба амраи худо буд кунам. Рафтам, ҳамура дидам, мега, як поҳош харидан дар кор. Хай, хела таша гуфтам, ки ака, гуфтам, энамиқа кор дорӣ, ки гуфтам, и бародара гуфтам. Роиш мекунӣ, меравад дар Тоҷикистон бихона, оли вақтай, оли нав 17 солай, роиш ки бихона, як пага як вазифа бигира, як чиз бигира, ки и ба и поз Парвардигор худаш медонад. Дига амура дида ман мо хита мебинем, шери нар шод ях мекуна. Мо медонем хита и кора ҳар одам ба ҳуда намегира. Иншолло ризқ ай ҷониби Аллоҳ, ҳар як банда сабаб меша, акаҷон. Бале, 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 иншолло. Аҳамият и эфир ҳамия, яка як кас хубут мега, як кас сангит меза, як кас хубут мега, як кас. Аллоҳ сабрат бита, ака. Инналлоҳа ма собирин мега. Аллоҳ сабркунандора дӯст медора. Аллоҳ ҷазои хайр бита. Шери Зинда бош, ака. Иншолло ба ҳам рашидо мебинам. Гап нест, ака, мебинам. Ҳазор раҳмат барои қабул кардагӣ. Хоб, ака, Алло баракатта, зинда бош, ака. Хоб. Та шермардо мебироянд, чақчақ мекунӣ, бо хирсанд мешавӣ. Агар ҳазору як душмонат ки кунанд, дигар парво намекунӣ. Панҷ, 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 панҷ ба пеш. Шерои нари панҷ ба пеш. Мақсад чӣ хеле, бародари азиз, ин суханои бародаро мекунанд, алҳамдулилло, суханои ёда одамизод мотиватсия мегирад. Дар корат мотиватсия надошта бошӣ, бародарои азиз, дар корет ки кор мекунӣ, мерай, миёй, мотиватсия надошта бошӣ, бародаро, ҳеҷ бовар намефорад. Барои ҳам вақте ки алҳамдулилло ки ин хел шермардо, ин хел бародаро мебироянд, гап мезананд, бо дилвардорид мекунанд, ака мега дар бартем парво нака, одамизод мотиватсия мегирад шербачаҳо. Ҳамден барои ҳам иншоалло ҳамаш мешавад. Шерои нар фаҳмиден лайк занӣ чӣ хеле ай? Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом, бобо, чӣ хеле? Алҳамдулилло, чӣ хеле, ака, сози хубӣ? Наметовӣ? Саломатӣ хубам, зарулиёму. А, зарулиёни? Алҳамдулилло, худоро шукр. Худ хубӣ, ака? Коро хуб, тинҷ? Шукронаи Аллоҳ. Худованд соз бошӣ, тинҷ бошӣ, ака. Саломат бошед. Бобо, лаба, ака. Ҳамин одамое ки ҳамин беномусое ки ахборат мекунанд, чӣ мекунанд ку, як хел вақт як гапҳое мегӯй, як гапҳое мегӯй ку, модам сахт мерасад. Рост мегӯй. Ҳама одамое ки санг мезананд, ту ҳама вақт бидон ки мо ҳаму гуфтиам урусо сенаем, сена. Мефаҳмам, ки моем, аю сена намегзарад санг. Ҳақ ки Идибек мега ку, ҳама вақт ҳақ дар ҳақ аст. Ҳақ ҳеҷ вақт пешпо намехӯрад. Бале. Иншолло. Иншолло, ака, иншолло. Барои ҳамо ҳеҷ вақт хафаам наша, зиқам наша, сартам хам накунӣ. Иншолло ҳамаш хуб мешавад. Зинда бошӣ, ака. Иншолло, иншолло. Саломат бошӣ. Дар куҷо такси зеста, ака? Ман дар шаҳри дар чи шаҳр гуфтам? Дар регион Тула, дар Тула. Тулада беҳтарин. Ман масъалаи ҳамин таксистҳо, дар ҳамин масъалаи таксиҳо гуфтам як навор кунам. Якчанд бадбахти биромада ҳамин таксиҳоро бисёр пастава кестанда. Аллоҳ хоршон кунад, мара суратҳошонро партофтагиян, видеошонро партофтагиян. Ҳамин бечораҳоро мегиранд, мебаранд, мегиранд, мебаранд, даъват мекунанд, мегиранд, мебаранд, ҳамин программа заказ мекунанд ку, мегиранд, мебаранд, даъват мекунанд. Ман иншолло монтаж ки ҳестам, худо хоҳад, ман ҳатман инро мепартом. Алло нигаҳтон дорад. Хоб, акаҷон, саломат бошед, дағмон дуо кун, зинда бошӣ, ака. Ватан ай куҷо чӣ, шерина? Ман ай шаҳри ноҳияи Фархор. Ноҳияи Фархори, шерои нари Фархор, барпеш, зинда бошӣ. Гап нест, ака. Алло баракатта. Хоб, ака, гап нест. Ҳеҷ Иншолло, иншолло. Субҳаналлоҳ. Биё, бародари азиз, биё ку, кияй, биё, акамон фуромад. Биё ку. Салом Исфара акаҷон. Ва алайкум ассалом шерои нари Исфара. Ва алайкум ассалом. Алайкум ассалом. Чего так борода? Чего так борода шевелится? Ну, когда разговариваешь, поэтому. Ну, такое не знаю. Да, миришмани кор мегира. Бобош салом. Номи халқи Фархор. Алейкум ассалом Наби Шарипов. Алейкум ассалом Ширунари Фархор. Алейкум ассалом Ширунар. Ҳастан ку бародаро ку кияй биё ку як биен охид бибрен тор дабрен як чахчах кунем. Телеграма поён дай бародарои азиз бизанен телеграмада. Шлопика медрои рост миёй ҳамин тараф. Шер тоҷик пеш. Саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ, саломат бошӣ. Бародар ҳозир ҳамин гуфтаеста буди ки бибром, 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 бибро охи. Ака гап дорам. Хоб майли бародар, бибро ина ма дар ҳамиҷа. Элами ҷавози меҷиқиш, на поён кабутак меҷиқи рост тор мебуред, суҳбат мекунем. Проблема нест бародар, тамом гап нест. Бародаро лайкотона бизанед, то ки эфир паҳн шава, бародарое ки бошанд, биёянд, суҳбат кунем. Ҳамин шавқат мошенника бародарои азиз як илоҷ кунен, як илоҷ карда боша ягон бародарое ки боша, хоҳиш мекунам аз шумо ҳамира як даракша биёбен. Ена. Ена. Ана. Ман мошенник инҷа. Дамо ки муҳимай? Коля. Тоҷик. Хоҳиш мекунем бародарои азиз бизанед лайкакотона, ҳамин кала диден, ин ҳамин кал, ан ҳамин кал. Ки мешиносаш ҳамин кала, ки нағза как мешиноса? Шерои нари ғарм, зинда бошен. Маджид. Акай Маҷид, салом алейкум. Хел бобош, як сол хеле ака, сози хуби? Сози тинҷи брат, як сол айдим мезанам на ба қав хӯрдӣ. Як сол шид ту брома наметонӣ? Не, на ёфтумуш. Хуби тинҷи, саломатӣ хуб? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ, худи сози хубӣ? Алейкум ассалом шерунари клуб, алейкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ. Я ду бор пеши Исмоил рафтам, мегум номеро шабте, мегам телеграмаш будам, меём ман нафаҳми телеграма чие чие. Хай намегӯиш ки айнмиҷа занг бизада ман қатиш гап занам. Мегӯиш ужам серкор аз пеш мерам, корш бисёр аги казанкаоша хӯрдам, я ҳафташ камдардум кард. Амар. Сози дига брат, хубӣ? Э, қабр мекана бовар ки бишнава ака. Ҳаму бо ҳаму казанкабоб ман гуфтумш ки аксия ки. Ман чиш тараф табдум? Ошда. Оли бифаҳма ки ту тари гуфти қабр мекана тамом. Таваккал худо. Ҳамин казанкабоб ша ман гуфтум чӣ ки. Аксия ки. Дига бобо сози хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо нағз хубед, саломатӣ хуб, тинҷ? Неша, алҳамдулиллоҳ, ҳамҷа қади гулакҳо индис ки тамошо доштем, яке дидем ки дар ютуб баромад, гуфтем бе бобо шояд тамошо кунам. Саломат бошед, зинда бошед, гап нест, гап нест. Каша, салом. Чӣ бача? Ё қати русӣ гап зад охир. Намефаҳманд. Мефаҳманд, хеле русӣ бисёр мефаҳманд. Русӣ хати, ҳа? Беҳтарин. Дига сози тинҷи ҳамиҷа даем ака аҳли оила мо ҳамиҷа чанд сол шуд, я бист чанд сол шуд ҳамин Питерам. Питер даи, ҳа? Ой, ҳамиҷа бисанг гулако ҳамаш ҳамиҷа таваллуд шудаган, ҳамиҷа садик ҳамаш ҳамиҷа. Ҳа, беҳтарин ҳамин ки ҷое боша набошад, главный кор боша, кор кунӣ, зиндагӣ хуб боша, тамом дигар чӣ дар курай? Алҳамдулилло 100%. Чанд бор гуфтам ки ҳам номро бобои лангар рафтем напрямой қаш гап занам. Ки ягон он кас ҳама метарсад чӣ боло. Не ки вали Исмоила мегум, ҳамаи мардумаш камдард кадай. Э, бугу ки ака маҷлисаш камдард када казан кабоб. Ай хонда мебра. Гап нест, зинда бошед. Иҷомаш рафтем, иҷома кардем, баъд ҳамин мешинем, як шам мехӯрем, гӯшт мегирем, баъд меем қадди гулако хонада. Саломат бошӣ, зинда бошӣ ака, Аллоҳ баракат та, дағмон дуо кун. Бобош, дуо бошӣ, дағмон. Хуб, майли. Хуб. Иншоаллоҳ худо хоҳад, гап нест ака. Майли. Бародарои азиз, ку лайкотона бизанен, ҳамин бадбахти кал, ҳами кали муттаҳами худозадара комат мешиносен? Ина. Дамо ки муҳимай? Коля. Тоҷик муҳимай, баробар. Мо мошенник будем ҳар мака. Не. Ман мошенник инҷа. Кунес ягон каси ки ҳамира бугам мешиносмуш. Ах, субҳоналлоҳ, ё ҳавлу вала қуввата биллаҳил алиюл азим. Э бача, сози тенҷи? Мешава, худо чӣ хеле сози. Махим, московский. Махим чӣ хеле, брат? Мешава, худоро шукр, худо чӣ хеле. Саломатӣ чӣ хеле, ака? Кор бура махуб тенҷ? Мешава, худоро шукр, худо чӣ хеле. Бача, ту дар куҷои куҷода мегардӣ? Ба худо ҳамин одамо мегӯянд ки нигаҳ када махим гап занам, ак биё ман ранги худат гап занам, ҳа? Гап занам, гап занам. Махим нигаҳ ки ҳамин одамо мегӯянд ки мо ҳамин тор вообще биромада наметонем. И ту, и ту иҷа биромадагӣ ку айтада одами дига ӯ хеле зур нест охи дар дунё. Миёд даромада наметонанд, ту даромадаи дар иҷа. Чӣ хел даромадӣ? Ман даромадан мегирем лабои ҷо. Қанд табза, саломатӣ чӣ хеле? Кор бурама хубай тинҷай? Худоро шукр, худо чӣ хеле сози кор. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр рахим. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Коро чӣ хеле? Алҳамдулиллоҳ. Худо соз бошад. Ҳо, аму заводи оқи падарода? Э, Зағиро, нигаҳ кунед, уҷа ку, уҷа медонӣ чӣ хеле мешавад, ӯ завод чӣ хеле ай. Бародаро мегӯяд ришта кам қаб омӯхта шидам. Э, уҷа ку Сағиро насли шумо дар унҷа мондагия, насли шумо дар унҷа кор мекунад тухмотон. Ҳамун хабартон меояд ки фалонӣ се-чор гулакдор шида, фалонӣ панҷ-шаш гулакдор шида. Наслтон дар унҷа рехтагия. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Худо чӣ хеле? Тенҷ мешава, худоро шукр. Куро чӣ хеле? Махи московский ра киҷо ши? Дружба. Дружба, ҳастан бачаҳо ай Дружба ҳастан ҳамиҷа? Ку кияй бародаро ай Дружба ҳамиҷада? Ришта кӯтоҳ ришта буд. Ҳа? Махим. А бача ку гап за? Ку гап за мардак хуб? Хеле дига созе кору буро хуб. Даҳ бор гуфтӣ чӣ хеле нохи. Созе бо ягон гапи дига гап за. Не, итаи часпида часпида овозот омада сай барои ҳамун гуфтам. Охи чӣ хел часпида часпида? Ба фикрам ки связи ма соза. Инама ҳозир ай телефону мебинам. Як минут. Чӣ хел часпида? Ё ай на, ё ай тай намедонам. Не может быть ки ай ма часпидеста боша. Не может быть. Ҳозир бест. Не может быть ки ай ма ай ма 100% ай ма ҳарчи бодо ай ми хитай. Не может быть ки ай ма ай ма 100% ай ма ҳарчи бодо. Ҳамин номро такофтум наёфтам. Э вақим. Ҳам номри мара ки наёбӣ дига биё ма ки ҳичи нагум охе. Ҳичи дига гап назанам. Ба худо қасам номр қами ё мезанам кор намекунад чӣ хеле ҳаст. Ма як номри ҳаму пешинам ҳо даври қадим кор мекуна якумаш. Ина телеграмара метонӣ. Ҳама чиза мефаҳмӣ. Чӣ ба дурӯғ мегӯй махим? Э, телеграма да ҳамин рӯз 10 бор навиштам, буд нашид. Дар чӣ? Дар ми история WhatsApp дар история мемонин, иногда ман медро мебинам шон. WhatsApp да? Э, WhatsApp да дига. Э, озиро WhatsApp да дига уқа история, история намекунам. Я ман кам-кам историҳо танига мекам медидам. Айхунаи қахурашафа кан дига бас кан YouTube кутуб амара партофтам. Артем, брат, я не знаю, у меня борода почему такой. Ну, такой, что мне делать, брат? Что, побриться мне надо придется? А что мне делать? Артем, вот в чем вот моя борода тебе мешает, брат, я не знаю. Лангари туи апата нақл дорӣ? Не, туи ними хоҳаритра нақл дорам. Ҳамиҷа ҳами махим зангира мегӯм, амура гап занем, биёрем аму хоҳаритра темаш. Мегирих махим? Мада дар кор нест, ҳам комера мети худат додам биги, худат биги. Э, мо дар завода пиррай. Пиррай, а? Нет, почему так все бороду? Ну, у меня привычка, Артем, брат мой, у меня привычка такой, не знаю, через минуту, через 2 минуты, через 10 секунд, 15 секунд. Ну, привычка такой, да, брат? Ну, что мне делать? Привычка это, брат. Ну, шаб гудроски есть. Не, мега чӣ ба хела, мега меҷимба, мегум хай намедонам чӣ ба хела, мега бисёр меқапиш. Бобеш кай миёй Питер? Иншолло ба амраи Худо омаданиам Питер, бародар. Иншолло миём, Худо хоҳад. Абдуллоҳ бародар, ин ҳами поёна дидӣ, кабутака дидӣ? Меҷиқиш рост пеш ман миём. Махим, ягон саволи дига, ягон гап мондорӣ? Ягон хизмат кунем, бародар? Ҳами хизмат халқ мекунем, мо розӣ. Зинда бошӣ, ака, гап нест. Худо дар умру ҷон бараката. Кияй бачаҳо қатид киян? Камтарера бисёр аҳамият дате. Э, бачаҳо камай, дига ҳеҷ ка нест. Неста ҳеҷ ка. Хай, бачаҳои мешинохтагира дов салом бугӯ. Ягон проблема нест, ягон ҷанг панги суса неста? Ам бисмиллоҳи худ намегӯем, дар рай хун рафтан мегирем, ба дигаш кор надорем. Хай, беҳтарина. Хай, хуб биқапен, ака, дига кияй уҷо? Ҳозир калонтон кияй да уҷа? Ҳеҷ ка, ҳар ка худаш. Бекалонен? Аниқ? О, гу калони чия инҷа дига? Ё ки доре не, ту ба калала мегирӣ? Не, дошта бошем, мегӯем ки дорем, ака. Чанд касен? Чанд тоҷики нозӣ? Тоҷик, ҳами зур бошем, тоҷик 40 касем ё 20 касем, ҳами хе. Кам ку хай, чиғот бисёр буд, да? Нозӣ хай, ку чиғот бисёр буд. У чиғот 2000 одам буд охи. Ози камай? Ози ҳами ду та се хай, тамом, дига ҳамаш аренда додай. Короче, ҳамхелӣ ки ҳамхелӣ шида. О. Одам бародари узбек бисёран, албатта? Не, не, узбек ҳам нест, ҳами ҷиликулиҳои худ най, тамом. О, бачаҳо ҷиликули худ ман. Э, бародарои Узбекистон во ҳишор шидаги, ҳанӯз хеле оила ки кам қад кор намекунанд. О, бози чанд сум метан? 50-60. Ҳозирам ҳамун штраф нишонай, пилтадам қафан штрафат кунанд. Э, не, не, пилта милта штраф штрафи чӣ надорам. Оз дар ҳамун хона мехӯрем, хеле ки ҳамун атрофи чидаги ёди мардум ҳама дар хона мехӯрам. Ман чиғот медонам ку, будам ку, ними мардум атрофи чи. Худо баракат битам поврора, ҳа? Ӯра сум додан ба фикрум кардам. Ҳа? Сум додан кардам. Специал набуду? Ҳеҷ кас баъд касалам бисёрӣ ду кас се кас касал буд. Ҳама хча касал буд, балисарам. Ҳама авҷа гирехт. Ай балиса гирехт, Сафарян сараш вайрон шуд. Иншолло ба хайр. Махимҷон, агар хизмат дига нест? Не, раҳмат. Братчикаем чо дай як телефонаш ҷавоб намета? Ки? Ҷовидон. Инам поён дай. Ҳами дурунай. Салом. Инам поён дай. Ҳами кадоми душном кестай, чорниш кестай. Қатита? Не, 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 поён да, ӯ дигар ҷода ҳай ам медрояд. Ма дига айтим метарсим, агар не инҷа гапҳо бисёр ай. Бале, Махимҷон, бачаҳоро до салом. Ки несте? Ки несте? На ӯ бачаак, ай чӣ буд ку? Ай қирған буд ку? Ки шӯҳрат дошт? Шурик, Шурик чӣ? Шурик ҳаст. Шурик чӣ мегуфтанд? Шӯҳрат шуд? Бачаи Давлатмур? О, бача апаи Давлатмур. Анича. О, анича. Касофат гиҷои дай гумай. Уна саломат. Ами завода. Уна саломат нависондеста. Ами бачаҳо ами завод, ами завода кор мекунад қатимай. Подгрузчика. Подгрузчика, я? Ва алайкум ассалом. О. А беҳтарин. Хоб Махимҷон, саломат бошӣ бародар. Бале, хай салом бачаҳо, ҳамаи подписчикота. Ту ягон гап дигар гуфта надорӣ? Ман гап дорам, ман номро мегирам, ман дар дил нигоҳ мезанам, ин тариқ. Салом бугӯ. Бале, меҳмона салом бугӯ. Навидеста ҳамҷа саломат гуфтестай. Майли, майли. Хоб бародар, майли. Ака як савол дорам, 10 саволам те. Чӣ бане брат? Маджид Одинаев. 10 саволам те. Чо кади ака? Бош. Лаба ака. Рафтум Питер биёам кафе Исмоил бирем ардмон. Иншолло ба амраи худо, насиб иншолло ака, ҳатман. Омадӣ зангм зад, любое время ҳамин рӯзе выходной боша, любое время мерам. Ҳатман иншолло ба амраи худо, гап нест. План да ҳаст. Ай пеш биёем қатиш гап зан. Гап нест, сол ман миём мегӯм чӣ гап ай казан кабоб буд, ҳама мардума шикамдард карда. Вале ман ин масъала намебинам. О, биё бирем як ҷо бишинем. Хай бачаҳои Ҳамадон ҳам салом гуфтестам. До салом бугӯ, гап нест. Хоб ака. Майли брат, саломони худо, худо нигаҳбон, шавои хуш. Зинда бошӣ ака. Хоб, гап нест. Ана, болои Исмоил як шикоят шуд. Исмоила ман метавонам ки видео кунам. Э мардум, э мардуми хуб, бародаро лайкот набзанед ку ами кала деску бародар биромад. Э бародар биромад. Ку э бача, ку ами кала кадомат мешиносӣ? Ака салом алайкум. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, хуби ака, тенҷи? Куҷо торикӣ даи, дар ҷое ҳастӣ соф нафаҳмидем. Сағира дар сараш румолак дорад, дигар нафаҳмидемаш. Ай сар бидро ку шеринар. Ку ай сар нигоҳ кунем бародаро. Ин ами кал дар кора, э мардакои хуб. Ман мошенник инҷа. Ана ин мошенник дар кора ку бародаро комад ку га бача як буброен. Э мардакои хуб. Бача соза ченчен? Ҳа бача чӣ хел? Ҳа бача чӣ хел овози ман нестай? Мешава сози брат, хуби тенҷи, саломатӣ хуб? Алҳамдулиллоҳ, ака хеле сози саломатӣ соза. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Коро чӣ хеле бародар? Ҳама хуб тенҷ? Худо ба шукр, алҳамдулиллоҳ. Ака, ман мақсад ҳамин мардум чизе мегӯянд, мегӯянд. Ман рости гап мақсад видеои худта ҳамин тамошо мекунам, дастгирӣ. Худо занам барои чӣ? Ҳамин мақсад морг, морг ба морг ҳамин мурдаҳоро роҳӣ мекунӣ, ҳазор раҳмат худда. Ман мехостам худда бирасонам, ака. Зинда бошӣ. Саломат бошӣ, бародар. Зинда бошӣ. Саломат бошӣ, бародар. Раҳмат, гап нест. Зинда бошӣ. Бале, гап нест. Хоб, бародар. Бош як хизматай. Хоб, чо кунем, Шеринар? Исоев Ҳабибулло. Исоев Ҳабибулло. О, Ҳабибулло. Тоб кун бош. Ҳамин чира биҷиқ, бародар, ждать кун. Ма иҷа ки чиз ки кам, иншоалло ки сразу мегӯям, добуд мекунем. Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум ассалом. Сози хуби, бобои Лангари? Алҳамдулилло, сози, бародар, хубӣ? Шукр, шукр. Э, кофтем, кофтем, не ки ба як ҳил чиз задем, бировардем. Тинҷи, хуби, бобо? Ҳа, бача, усон ай, алҳамдулилло, худоро шукр. Худат хуби, тинҷи? Шукр, шукр. Насмия хуба, тинҷай? Алҳамдулилло, бародар, худоро шукр, раҳмат. Шумо хубен, тинҷи? Шукр, шукр, алҳамдулилло. Бовар ки гуфтем ку даи рӯи муборак фитра бинем, гуфтем ҳар чи ёфтем, ба худо, ака. Зинда бош. Ҳамин қа кофтем. И дар куҷоӣ? Рӯи вагон да, ака, гуфти чи я вагон да ем тарафи. Дар куҷо кор мекунӣ? Тарафи Татаристон да, ака. Казан. Дар тарафи Татаристон. Бале, бале. Ҳам тараф да кор мекунем, бовар ки бобои Лангари як ҷо биём, иша мекунем, иша мегӯянд, ҳоҷ беса қарор бишем, меоем. Ҳамин кор кардем, омадем. Зинда бошӣ, бародар. Ҳама хуб, тинҷ дигар? Дигар алҳамдулиллоҳ, шумо созен, тинҷин? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, мешава, раҳмат. Шумо хубе, тинҷин? Коро хуб, тинҷ? Шукр, шукр, шукр. Гармай? Алҳамдулиллоҳ. Як нормально иҷода нисбат ба дигар ҷоҳо состарака, бобор. Ватан ай куҷо ши? Ватан ай Қирған тарафи, короче, Бохтуробод, агар шунавида бошӣ, нака, айнан тараф. Бале, бале, бале. Шунавидам, шунавидам. Нам тарафҳои мака. Зинда бош, Шеринар. Коро чӣ хел дигар? Шеронар Қирған ба пеш. Боше, ака, гиҷое бошӣ, обод бошӣ, ба номи Худо. Зинда бошӣ. Чихел кунем, ҳоҷиҷон, ака, номеро табиём, як чихел одамия як. А, бача, ти нами телеграма ма ёфтӣ. Дар нами телеграма бинависонум, тамом, постоянно сохранить кун. Любое время бинависон. Гап нест, ҳоҷиҷон, ба худо, дар ҳамин телеграмара 24 соат, иншоалло ки медорам, ҷавоб метам. Агар бисёр бисёр бинависонанам, баъд хеле хайр, мумкин ки дертар ҷавоб метам, но хеле ҷавоб метам ҳатман. Боши, боши, бобиҷон, ака, ягон кас ҳақорат кард, аҳамият натеҳ, иншоалло ҳамаш хуб мешавад. Бисёр вақто нигоҳ мекунем. Боши, ҳоҷиҷон, худованд нигаҳбонат боша. Хоб, бародарҷон, гап нест, зинда бошед. Хоб, майли, хоб. Ана бачаҳои баақл бисёран, алҳамдулилло. Бош, моям добавить ки. Хоб, гап нест. Бачаҳои баақл, алҳамдулилло, бисёран, ҳамин як се-чорташан тари беақл. Қирған Сити, бобои Лангари. Ҳо, бахшиш, Қирған Сити. Ҳо, рост мегӯ, Қирған Сити. Биқаб тағара ки бача раиса ғам намеёрен, ҳамин раиса шабкар дасташ монем. Алейкум ассалом. Таға, чӣ кардӣ? Сози, хубӣ? Саломатият хубай? Алҳамдулилло, таға, худат хубӣ, тинҷӣ, саломатӣ хубай? Худо соз бошед. Мо бачаҳои шобикаем, ака. Э, бигардамите, шобика? О, ин ҳамин ҳама мо бачаҳои шобика ҳамин ҳа. Салому алейкум. Созе, бачаҳо, хубен, те? Куиҷа ку комча ман мешиносам. Инами чо та пахош доф пахт бахдо ина и парагиш иш. Ана хуби, брат, саломатӣ хубай, тинҷай? Мешава, шукрона, худо сози, саломатӣ. Алҳамдулилло, худоро шукр. Худат хуби, тинҷи, саломатӣ хубай? Мешава, алҳамдулилло, худат хуби, тинҷи? Алҳамдулилло, итай хеле дидагитмо ки хеле ака фуромӯштам кагием да. А бача хела шиде. Ма ба я бача мурда буд, ҳамин ҷои хобмонда занг зада будам. Хуб барои Ҳазор раҳмат. Ҳазор раҳмат бачаки ки ҳа? Ҳос мегӯй. О, паспорт роӣ кардам, гуфтам ма ора Ай кулоб буд, ҳа? О, ай кулоб. Ай энергетик. О, о. Ҳазор раҳмат. О. Саломатӣ чӣ қадар брат? Кор бурама хуб? Алҳамдулилло, хеле хубӣ, коро хубай, зиндагӣ хубай. Алҳамдулилло. Киян инҷа бо бачаҳо? Ҳамааш айшобикан? Инҷа ҳамааш айшобикан, ин айшашино. Алҳамдулилло. Бача бобои Ҳайдаралӣ айку. Устои тавақ буд ку. Фаҳмидам. Ай 25-ми шумо айку тағоёш. Алишер, ака Алишерро бишноси агар. Кадом Алишер? И ман хонаи ёро дидам. Алишери Тангин дур. Алишери Тангин ва хона хеле агар бачаҳош надоред, бачаҳои хеле ака Алишер, ака Алишер. Бобоҷон, Фазлиддин. Э мардаки хуб, ӯ авлоди адалигиёра ки намешноса? Мешносам, акай Бобоҷон, акай Фазлиддин, ҳа? О, ҳамаша мешносам, о, мешносам, а бача чиване. Коро хуба дигар. Алҳамдулилло, худоро шукр ака. Худо хуби, тинҷи, саломатиҳо хубанд, коро хубанд, тинҷан. Саломат бошед, зинда бошед, худо соз бошед. Ҳо кия инҷа? Чор-панҷ нафарам. Иҷам як я общак даем, як 500 нафар айшобика аст. Ҳамаш мухлиси хитанд. Фақат лайк, комментария. Гап нест, зинда бошед, зинда бошед, гап нест. Кала бихаб, кала ҳуй нате, кала бикобиё. Вале гура даракша меёбе, меёва, иншолло ёфт мешава. То куҷора мегреза шеринар? Ова, ора бихабиё, як чораша дар кун. Урусои ҳам матал доранда, мегӯяд: долго будет мучиться, что-нибудь получится. Ӯ рано и поздно меғалта. Ова, ова, ура. Ура чӣ ба ҳуиш доден, айдастон доденеш, ҳайрон шидем. Мо ура ҳуй надодем, ҷура. Ӯ бадбахти ҳаром худаш меояд пеши мо. Фаҳмидӣ? Худаш пеши мо меояд, мо ҳама як ҷо шиштагӣ, бачаш милисҳоро занг мезана, мегӯяд ки отай мара дуздидан бурдагиянд. Фаҳмидӣ? Меоянд ҷура, ҳамаро шаташаб карда мезананд, наручник мезананд, мегиранд, мебаранд. Фаҳмидӣ? Мегиранд, мебаранд, и бадбахта мебаранд, мебарандш ки баъд уҷа доказать ш мекунанд ки ҳамин хеле корубор шидагия, ҳаминтари шидагия. Ай бадбахти ҳарома ҳуиш метаҳанд. Алло хор куна, аввал ира ҳуиш метаҳанд, вақте ки мефаҳманд ки корубора ҳамин хеле шидагиай, бачаҳоро ҳуй метаҳанд, ура меқапанд. Бачаҳоро ҳуй метаҳанд, ура меқапанд. Баъдан мо отдел бо нест мешава, гуму гур мешава, ина нест, сози чанд қаши даракш нест, не ки вай оф мешава иншолло. Ова, паданат машине ки гуфтан дар кул беҳад кори хато карда, хай. Ча пайсара гирифтан дар кори. Ова, ова. Аки иҷак иҷад иҷак суми мара иҷа дигар бародаро метаҳанд, мақсад одамое ки сума бурдагӣ ура додагиянд, уво метаҳанд, и бадбахт хай всё равно бари бародаро дар дистодан дар корае ку гирехта рафтагиай бадбахта ёфтан дар кор. Медонам ой бадбахт чанд қадар мардума бисёри бад фан карда будаста, беҳад бисёр фан карда, худо хорош кунад. Айгои Тоҷикистон буда? Айрегар. Паданаласт. Ӯ ҳамун таможни коре накунам, қафана тайму дани дари таможни трегар. Ура меқафанаш, ӯ ягон чиз карда наметавона, ура меқафанаш. Ӯ иншолло меқафанаш бадбахта. Кала обязательно қабидан дар кор, кала қабидан дар кор, пеш бобои қанд бурдан дар кор ва. Бобои қанд, ура бобои қанд наметавона, ура пеши ки бурдан дар кор, кали маъруф. Пеши ҳоҷи маъруф бурдан дар кор, кабинети 14. Ура мебаранд, мезананд, як миён фурӯшак. Худо медонад. Ура данги чахрӣ бурдан дар кор, короче. Ҳамин ҷои бобоҷонам созай, ҳамун фитобочка карда буд рориш, ҳамун худаш мулоим мешавад, созай. Просто успеть накем, да, успеть. Ова, вала, ана он рӯз, ана ура, ҳамун рост аввал мебурдан, як ҳиҷомаш мекунанд. Ура, айби ҳамин касофат. Исмоил болот шикоят шидаги ай тра. Исмоил болои ту шикоят шидай. Та хеле чиз накун. Ӯра бояд ҳамин хел мешида, субҳон Аллоҳ, намедонам чӣ ба тарчи. Обязательно ӯра бояд аввал пеш ҳам бобоҷон мебурам, акай бобоҷон худаш бояд мекардиш да. Инҷо ман аввал бочка даям меровард, массаж мекард, чисто таҷикский да. Баъд шикамаша сер мекард, ай казан кабобои Исмоил медоданаш. Э мардак. Э мардаки хуб. Бобоҷон ҳамун шаб бечора рафт ош гирифт овард. Се лагани калон калон да ош гирифт омад. Мегӯяд ки э худо хорат кунад, э бадбахт, мегӯяд ман чӣ корат кардам пеши пеши як милисода, мегӯяд бадбахт, худо хорат кунад, ман чӣ корат кардам? О худат хеста омада, ман ошат овардам додам, ту мара милиса надодистай. Ҳайфи ӯ казанкабобо. Ҳайфи казанкабоб, ҳайфи оши додагим. Ана хеле кору бор. Ки Исмоил ношагирд бишава гирифти чӣ шикоят? Шикоят ози мегумад, ози бидрои дурунда мегумад, бог чира хеле медроя ки дигар дар телеграм айҷа гирифти хелиш кадӣ. Не тавба камен. Налам хеле дигар. Ва ӯ кала обязательно овардан. Ӯ кала ӯй додан дар кор нест. Дорубшо ҳамиҷаи Дорубшо ку як бор дигар телеграмаро роӣ кун. Эёф мешава. Ҳамид ба худо иншолло мо ҳамиҷо даем. Салом гӯям бачаҳора. Бале, гап нест, паноҳ ба худо. Ҳамин устод Шариф Партов ҳастай? Ова, ова ҳастай. Гӯшо тато додага чӣ? Мора ҳаме, э умар ҳаме хеле ка ӯ мора мехезад нагу ку ҳа гу оли чақоқино бихезен. Эй тавба, ӯ хак ӯ муаллим ҳам хела, муаллим бояд чапу хафа. Бале, бале, ӯ дарс додистай? Не, не, ӯ пир шид, ӯ пенсия баромад. Пир шид. Не ки не ки муаллими зур буд. Ова. Шумо қатъи Шаҳриёри додари ман хондагӣ дар синфи? Ҳамин кие? Ҳо, ҳо. Ҳамин кияй ку? Муаллими Сайкабир. Муаллими военный. Не, хеле забони русӣ дарс медод ку охи? Ҳамун военный, ҳамун Аймукая. О, мегуфт ки мегуфт ки бача мегуфт, Файзов мегуфт, мегуфт, ҳо, мегуфт ки бихон мегуфт. А бача там русиро ёд бигӣ мегуфт, хотя бы рафти дар Москва мега рафти хай дар онҷа гап зада битонӣ биганад ведро принеси намечи принеси мегуфт тогда хеле ҳамин чизоро мегуфтанад биганад ту битонӣ ҳамонро бурда мегуфтам ки устод ҳамонҷа барам ёдаш мегирам. Мебурдай хандара. Не ки худо баракатшон так муаллимои хуб буданд, муаллимои зур буданд. Муаллимои соз ва муаллимои. Ози айму муаллимои пешина тоқа кӣ мондай? Як Тайнаобод буд ку дарсон додагӣ боша. Сангмад, Сангаҳмад. Ҳазор раҳмат, ӯ ҳам ҳо, ӯ ҳам муаллими зур буд. Телеграмара ин хел намонд. Телеграмара номша нанависон, ҳамун кабутака худша бимон ки тари мардуму ёфташ наметунад. Рост мегӯӣ, ӯ ҳам беҳад инсони хуб буд. Рост Ана ҳамун тоқа мондагия, тамом дигар ҳама бачаҳои шози, дигар одамои пеш неста ҳеҷ кас. Ай худо нигаҳ дорад. Зинда бошӣ бародарам. Дармон дор ки бачаҳоро дуо салом бигӯ. Хуб гап нест. Хуб гап нест. Зинда бошӣ. Хуб майли. Хуб. Киҷон, Саидҷон, телеграмара ихел телеграмара тоқа кабутак мон ки бачаҳо даромада наметавонанд. Ку бес ман бинам мешава бародаро як бори дигар эълонтон кунем инами кала. Ина кал. Ҳамин кала кӣ мешиноса бародарои азиз? Ку як исуса кунем, ку як даракша биёбем бародарҷоно. Так, киҷо шед? Алейкум ассалом. Чӣ хеле бародар? Саломатӣ хуба эй. Шинохтӣ мая ҳоҷӣ? Ту беҳад торик тофтестай. Э чӣ торик тофтестам ҳоҷӣ? Ки намедонам, ман зрени чишми ман сиз шидай. Алҳамдулилло, раҳмат. Худат хубӣ, тенҷӣ, коро хубанд? Худо ба ҳазорон бор шукри Аллоҳ шуд, бобош. Тенҷ, алҳамдулилло. Хеле бобош. Нашинохту шенар. Ака, на ака ниё ку. Пура у эфир дам дуромадагим. Бачаи Ҳисорӣ, қалаи Ҳисор, чашмаи моҳиён. Шинохтам, ана ки шинохтам. Я сози бобош, саломатӣ хуб. Саломатӣ хуб. Алҳамдулилло, худоро шукр. Алҳамдулилло. Алҳамдулилло, худоро шукр. Худат хубӣ, тенҷӣ, саломатӣ хубай. Ман Мануҷон, Мануҷон бародар, я илоҷ ки мо да я связь да бубро бародарҷон, илтимос да бародарҷон, ин ҳами телеграмай мо ай, и бадбахт бисёр бародароро фан кардагиай, бисёр бародароро кидат кардагиай. Як илоҷ ки як мо да связь да бубро бародарҷон, ин ҳами телеграмай мо ҳай. Телеграма да я бинависон шеринар. Чӣ хел дига бача, саломатӣ чӣ хелай? Айёвон нест бародаро, айрегар, айрегар. Алҳамдулилло, худоро шукр. Алҳамдулилло бародаро. Ки? Не, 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 калгуму гурай. Айрегарай, о, о, ҳамзат бародар, ҳо, айрегарай, ҳо. Навбати худа чӣ брат? Масъалаи оилавӣ гуфта будем. Овозат беҳад безебо местай. Часпидестай худа. Хоб, сума ҷамъ кунам. Эй, ту мара рост мегӯӣ, ту мара гуфтӣ биё ай пеш во бихӯрем, ҳа? Ман фаҳмидам, брат, ман фаҳмидам. Ман иншолло ба ҳар рафтам яда кор дорам, ҳамин корома сабуктар кунам, ман ба пеш тра ҳатман миём, брат. Охай ман бигӯм ту ба пеш мара биёй, ба пеши мара наёй. Барои ҳам монда ман ба пеши тра биёй. Хай тамом гап нест, ба пеш мара ки биёй, биё ҷура, як ҷо мерем, ду устал мемонем, як пиёлаи чой мемонем, шушта хӯрдаву чақчақ кардан мегирем. Тамом гап нест. Майли. Майли, мара дар WhatsApp ма медонӣ, номер ма медонӣ, чӣ кунӣ, иншолло ба авраи худо ягон ҷо даво мехӯрем, хоб. Ту мара дар WhatsApp нависон, ман ҳамаша мегӯм, брат. Шит гап нест бобо, гап нест. Бепарво. Ҳама вақт бошида ҳамин халқ дар хизмат мекунӣ, ба номи худо ма гарин муроҷиатат мекунам. Зинда бошӣ бародар, кори ту иншоалло кори бепарво, кори ҳалшаванда ҳай. Корта ҳал мекунем, ягон майда парво накун. Хоб брат. Майли, худо нигаҳбонат бошад, бисёр бачаҳо нависондаестанд бо. Ана зинда бошӣ, гап нест. Гап нест, брат, гап нест. Мега, эй, и кира нигаҳ ки бобои лангарӣ мара як сум ҷамъ кунӣ, ман як хона бихарам. Дар ҳаққи мардуми Ғаза дуо кунед. Аллоҳи меҳрубон, бовар ки Худованд хора залил кунад ин бадбахтои душмани ислома, душмани ислома Парвардигор хор кунад. Ман ин видеоро тамошо мекунам, бародаро. Беҳад ҳамун мардума киштестанд, бераҳмона ин гулакҳоро бугӯ. Бовар ки ман инро бисёр тамошо мекунам, бародарои азиз. Аспак ба пеш сағира мегӯй, аспак ба пеш лақаби коми набошад ки баъд ҳамҷо душмонро ҳақорат мумкина. Салому алейкум, ва алейкум ассалом. А ты кто? Ника, я не знаю, я кто. А ты кто, брат? Исмоили тоҷик омад. Бобош ба пеш, саломат бошин, зинда бошин. Бародаро, ҳамин поён дар телеграма мондагиай. Бачаҳои Фархор ба пеш, саломат бошин, ба пеш, зинда бошин, шербачо. Салому алайкум, бародар. Салому алайкум, бародар. Аллоҳ нигаҳбон боша. Бобои Лангари. Аҳлиддин, саломат бошӣ, бародарҷон. Бобои Лангари. Исмоил, чӣ хеле шудӣ? Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Сози хубӣ, саломатӣ хубай? Исмоил, боло шикоят бисёр шидеста, бародар. Болои ман? Ҳо, ҳамин шикоятҳоро ман намедонам. Ягон ҳал кардан дар кор, ягон ман штрафат кунем, ягон барқарор бояд кунӣ ҷура. Ман намедонам, чӣ гапай худат вообще? Чӣ шикоят? Чӣ шикоят шудай бо? Ай, на мардум намиҷа ина бародаро ҳама шунавидан. Лаби хелбат бародаро шунавиден. Шерои Ваҳдат ба пеш. Ба пеш, зинда бошен, шерои нари Ваҳдат. Бародаро шунавиден. Ҳо ё не? Чӣ охи? Хай, ҳо, на ина бародаро шунавидест. Ҳамин ба навакӣ ки пешат рафта буд? Ки пешам омада буд? Ҳо. Ки пешам омада буд? Ман намедонам, бародар мега, ман ака мега рафтам казанкабоб шазам, инами ҳаймун рӯз то ҳозира шикамам дард мекунад, дигар наметавонам худма қафида. Шикам дард мекунад мега? Ки буда ё шикам дард? Сағираю китоби шиносоро специально хеле мекунӣ. Ҳама барои ман шиноса ку, ами мардуми тоҷик ҳама шуне ки 311 кило гӯш карами гови киштагимон, 311 килоро дар байни як ҳафта, ай рӯзи ҷумъа ба рӯзи ҷумъа тамом кардем. Алҳамдулиллоҳ, ҳазор бор шукр. Ҳамин 311 килоро мардум нахӯрда боша, мумкин я 3000 одам зиёд хӯрда. Ина 3000 ҳам нахӯрда боша, я ками кам 2000 одам хӯрдага. Як гум тиявай ноли мана нагуфта ки ман шикамдард шудам. Гӯш кида, бародар. Албат худаш меъдаш хушрӯ кор намекарай. Хай, шикамдард шуда боша, биёя тавбатш мекунем бохи. Исмоил, ман ягон гап нагуфтам, ҳамин ҷо омад гуфт ки ака гуфтам хеле. Доруҳои табобатиро ҳам дорем инҷа, доруи шикамдард ҳам ҳастай. Метемуш мезана, соз меша. Хайра, бародаро, шунавиден, ин бо табобат чани мекард даста. Табобат чам дар дасти худ. Бародар шӯхӣ кард, бародар шӯхӣ кард, ҳамин хел баромад гап зад. Бисёр ҳами гӯшти казанкабоба мардак бори ман худам хӯрдагӣ. Каза, эй, агар шикамдард бешидӣ, ман худам бешидам. Ман вообще хӯрда наметавонам. Эй, мехӯрам ки чор порция ҷой мехӯрам. Не, ман намет, не, на самом деле рост мегӯ, баъзе одамо ҳам хел метавонанд хӯрда, ман наметавонам хӯрда. Саломатӣ чӣ дига? Алҳамдулиллоҳ, шукр, ягон кас рости шикоятам накарда ё шум. Хай, мумкин ҳай шикоят боша, хубай, гуфтани шикоят ислоҳш мекунем, ягон чи кам. Най, мегӯм, ба фикрам шӯхӣ карду бародар, дам бо нагирем, видеош кунем. Ки совет дод барои ҳамин казанкабоба чиз кардан? Мега ман советш додум, ман намедонам. Ман советш додум мега? О, мега ман советш додум ҳамин казанкабоба. И проекторро рости гап ҳамаша акаи Саидмурод кашида додага. Ҳавай ай маслиҳатчи ман кроме вай дига ягон маслиҳатчи. О, ҳами акаи Саид и тарику тарику хелику хелику гуфта, ҳавай қатъи ҳавай мо маслиҳат мекунем ба худо. Эй, бародаро метиҳанд, совет метиҳанд, меган хеку хеку фалонку фалонку меган, бисёр мегана. Не ки ман так хеле чизои ҷиддӣ ҷиддиро ман худум решениша мебурорум, баъд қатъи бародарое ки чи мақсад аслан ҳами аксияҳоро ҳамаша ҳамо чӣ хелӣ кардан шавай кардан ҳамаша акаи Саид худаш вай мекунад, ҳамун видеоро, ҳамун шортсоро, роликҳоро, монтаж ҳамаша ҳавай мекунад. Ман вақт ҳавла дорад ай чизо. Я одам нависонда и худаш ҳамин қадар мехӯра ки ранги казакабоб шуда. Ки ту? Я одам нависонда и худаш ҳамин мехӯра ки ранги казакабоб шуда навишта. Ки ҳа ин тра мега? Ман казанкабоб хӯрда наметавонам. Чуа? Ман ҳам чизи рӯғанӣ вообще хӯрда наметавонам. Худо дурӯғум накунам, пеш ай хизмат каду намехӯрдум. Каду. Я чанд муддате ай дасти ҳами кадухӯрира каду дилма гирифта буд мардак бурӣ. Ва як вақт рости гап ҳами як вақт ҳами хона да ҳами кадуи маҳшара ки шинондем ҳами каду буромадай як пари ҳами хона ҳами хез чиндем оварем задем пури каду шудагай фаҳмидӣ? Ҳами кадуи лағмониву дарозу ҳами хеле хе пур шудагай хонада. Дига ҳами саҳар ай хоб мехези ширкаду ай обед мехези каду лавка кай бега беги авхо чия гире биёре кадуи аловӣ фаҳмидӣ? Ами як бо ду як бо ду бо ай дасти ҳами кадухӯрира ҳами хеле шидем ки ай каду қимов шудем. Фаҳмидӣ? Ман намехӯрдум действительно каду намехӯрдум пеш ай хизмат. Баъд ҷура Россия омадам чанд қад як солу ду моҳ дар Россия гаштиму баъд рафтум Тоҷикистон фаҳмидӣ? Тоҷикистон рафтум қапидан хизмат бурдан ман бовар мекунӣ дар хизмат дар дари авқотум каду меғалтид ай хурсандӣ ма мебурдам. Ранги гӯш буда назарам фаҳмидӣ? Ҳами кадура намехӯрдум инакда. Ман любой намуд авқота мехӯрам дига ки лангари любой намуд авқота ордо вай рӯғани зарда мехе косаш қати мехӯрам. Ҷирғо чакаф любой чи дига ягон авқот отказ надорам. Ҳами единственный як муддат дар ҳаёти зиндагим. Эй, каду каду авқот соза рост мегӯй тай тай чида мемонӣ дар тай дег. Дурай ба маззаи неъмати Аллоҳ ман ягон чи надорам. Просто охир ту нигоҳ кун мегӯм саҳар мехези каду шӯрбо, обед мехези каду каду кир мекуна нест мекуна. Иҷа як кас нависонда ки каду кир мекуна гу нест мекуна. Каду худи ширина. Астағфируллоҳ гӯй не. Бобои қанун. Э субҳоналлоҳ. Соза дига чӣ ҳол дорӣ? Ҳама хуб дидим видеота ликсои одама бировардӣ дар интернет. Аллоҳ форс на неста гуму гура амура мегем бадбахта. Фаридун Гулов нависонда ҳамин Тоҷик муҳимай бро. Мо мошенник будем ҳар мока. Не. Ман мошенник. Дамо ки муҳимай? Коля. Тоҷик муҳимай бро. Мо мошенник будем ҳар мока. Не. Бадбахт гуму гура ҳамҷа мегем бародаро ки мешнохта боша ҳамира ягон назди ягон соседаш ягон таш боша ки як то охири эфира мехӯрам нависонда кас. Аки вай ҳамин де эфир яке дар ҳамин вақти хӯрдан шумо ғалтиде ман намехӯрам дар эфиро вай ҳам кайф дод яке ҳамунҷо шиштем чақчақ кардем як ду порс казанкабоб се шӯрбо нимта нон як ду самбуси дига хӯрдем тамом охи чӣ хӯрдем. Эй бобои лангарӣ. Болабай. Аллоҳ нигаҳбонат қатъи дига бародаро чақчақота гирмит каран гир фаҳмидӣ? Як одам нависонда бобои Исмоил дар ҳамин эфир як фалак саро. Худо раҳмат кунад Давлатман холани мурд, Давлатман мурд. Худо раҳмат кунаша. Ман соли 2013-14 вақте ки баъд аз донишгоҳ 13-14 мегӯм 14-15 ҳамин хе буда вақте хизмат донишгоҳ ансамбли Наврӯзи донишгоҳ да як чи конференсияе буд ҳамин Давлатман Холов омадагӣ буд ҳамин хе зал да ку бе микрофон бе ҳичини михел ҳамин як даст шени михе кард мардак бури михе кард ҳамин намедонам ҳамин чи гапе буд ки ҳамин фалак гуфт дод зад ку бовар мекунӣ ман дар ёдум аст ки ҳамин ку бе микрофон бе чи ҳамин хе зал садо дода буд овозашда беҳад овози ҳамин ҷарангостӣ ҳамин лангури вай Вай овози хуб дора. О, хай, ако, ҳофизи халқӣ, ҳофизи фалаксарой овози хуб дора, рост мегӯӣ. О. Исмоил, барои чи адресҳоро намегӯ? Адресҳо: Санкт Петербург, метро Приморский. Беақла бичи нависондай. Силет, шир девна нохи. Як ман баъд як гапо, як гапо менависам, ки ба худо. Мага. Тӯба, тӯба, тӯба. Ҳами телеграмам да бинависон, да ҳами телеграма бинависон, телеграма да ҷавобот метам. Ягон кас мега, Тоҷикистон рафтанӣ боша, охири моҳда баремш арзонтар. Ина, ягон кас Тоҷикистон рафтанӣ боша, ина би бародарам Тоҷикистон ба чӣ мерафта боша Тоҷикистони? Мошин қатъи, албатта. Исмоил, чӣ аксия озӣ кардӣ? Оли таваққум аждар дорум, таваққум биёя, раса Қурутова аксия мекунем. Як ҳафта аксияи Қурутова меша. Ба ҳамин аксияи Қурутова тамом кардам, мерам Тоҷикистон. Иди як 10-12 рӯз дар Тоҷикистон месим, мебиём ба ида, дар ба пешпеши ид, иншаалло, ба аксияҳои гизала мекунем, дар ифторо меша, иншоалло. Ҳичи бози гаштед, кадвот суҳбат кунайсон. Ва якам я лаҳза буд, гуфтем, гузашт, рафт. Бобои Лангарӣ, панот ба худо нигаҳбонат. Ман кам тарак кор дорам, як чира бояд нависам. Хоб, худо нигаҳбонат, майли, гап нест. Ба худо, мардуми эфир будаги, Алло нигаҳбонтон. Хоб, майли, гап нест. Хоб, брат, майли. Ина чӣ хеле мебромад, мана бро. Кадура кай аксия мекунӣ? Сағирои шумо, ҳами шумо ҳами гаптон намеёбен да. Товакам Алишер Юсуф, кадура кай аксия мекунӣ, бугӯ. Товакам худо. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом, ака, алайкум ассалом. Тинҷӣ? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат, ака. Шумо нағзен, хубен? Шукрони Аллоҳ, созен, тинҷӣ? Алҳамдулиллоҳ, ака, худоро шукр, раҳмат, алҳамдулиллоҳ. Шумо хубен, коро хубе? Шукри Худо. Алҳамдулиллоҳ, ака, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Номротонро кофтум, кофтум, ба худо наёфтум. Ҳа, бачаам, номри ма ёфтан чия, ака, ду кара ду. Я видео мекарден, я ду коши дига. Чикор кардам дар кор, ака, чӣ гап шуда? Короче, ихтияр бача сари кор доштем, кор гирифта, короче, гирифт, рафт нобута. Чанд пул та гирифта, ака? 1 300 000. 1 300 000? И фақат ай мехӯрам то қавли ай бача общий пул, короче, я дами бисту чанд миллион айда. О, чи аю бадбахт? И бадбахт хайми тарафи Душанбе ай. Э, ура у ба филм дар Дубай ай, намедонам, дар ҷое ба филм дам гирифтаиса. Ака, намедонам дар куҷо, ба худо. Қариб як сол шид, кор ҷураем, ҳеҷ ба ёд наёфтаистем ша. Гуфтум, яке агар битонед, чӣ кунед, номротон чӣ кунед, як суротош портош ҳамаш ҳаст, паспортҳои худаш, ай оилааш. Як видеош мекунем, бо беҳтар мешид. Бале, ака, Яке чӣ, бале. Телеграмай мара, телеграмай ма да бинависон, ака. Ин ҳами телеграмам да, ҳозир ҳам телеграма хадр омадӣ. О. Ҳанами телеграма да бинависон, ака, ма менависонмад, ку чи ку кия, чия у бадбахт, тоба кам ина охир. Дар ҷо кор мекунед, ака? Хеле дар ҷой, ака? Ма ҳозир дар тарафи Казанам, аввал дар Самара кор мекардам. Ин кор дар Самара шига. Хеле дод ватан як ҷо ши, ака? Ай Қарған. Ай Қарғани, а? Бачаҳоро бисёр фан кардиай. Короче, як дами 10 нафаранда, ба худо, хонаҳошонро фурӯхтаган, се одамаш хайра ки мо суми худам оно ки амрон қарз гирифта будам, ба худо, хонаҳошон хонаҳошонро фурӯхтиян? А? Ӯ чӣ кор мекард, ки хонаошона фурӯхтан, сум додан? Охи, қарз гирифтан, сум амр додан, ӯ бизнес мекард, ки ба дили худаш. Метавонӣ бифаҳмонӣ? Ё каи, короче, ними тарбиз парбиз ай Қазоқистон ҳам хеле бор мезананд. Ахирон мар ахирон гуфта, ки ма телефон меорам, я чанд қа телефон ака чим хеле. Короче, саршон гаран кадай. Пули вазбин гирифтагай да, я 2 миллиони бачаҳо гирифтагай. Он пула гирифтагай, баъд 3 рӯз пас ӯи хур рафтагай да, нобуд шуд дига. Суми калон гирифтай, а? Ака, мегум, ки адами 29-30 миллион пула, ами 1,5 миллион пашти айхима. Шумо савдогарем, правильно, ака? О. Мо фарниёри амуем, ака. Ало, сабру ака, мефаҳмам. Э, бадбахти худодода, баъд нарафтен хонаш, нарафтен фарзандаш, падар модараш? Дорем, ки падналад як баёнот гирифтагӣ нестем да, хатогӣ дорем. Ӯ таърихес гуфтаги мара, ма лично мара хама гуфт, ки ма гуфтам: ака, ма як бор дар Москва хеле фареб хӯрдагиам, ма бизнес зада шидигам, биё мара қуш накида. Ҳамин ку гуфт: ака, ма палитара ма ҷавоб метавонам. Ҳамин пул дадам, ма 300 додамш, ба ҳам оста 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 хе ҳай думи се сохтимон кор карохи. Хоб, фан накарда? Не, ами ба мар ма гуфтам, ки бо картча гирифтам, рӯзи хона ба пеши хона рафтам да, ма картча гирифтам, рафтам хона, рафтам, ма пул дар кор, ма якҷо медонам, паҳали хеле мекунам, картча рафтам, хай. Аға, як минут, як минут. И бародар нависондагия, ки акай Лангарӣ, ба семья ш нарасен. Бародарои азиз, нигаҳ кунед, и бадбахто, и мошенник ора ку баъзеш ҳамин бояд ҷоиша биёвӣ, ки ҷоиша биёвӣ, ки дарднок бояд бифаҳма. Фаҳмидем, бародари азиз? Ҳамин любой одам як ҷои систии худша дора. И бадбахта бугӯй, ки ман падарашда кор нагирам, ман фарзандашда кор нагирам, ман семья шда кор нагирам. Охи, ба як худаш боша, шер нар. Ӯ бадбахти ҳаром ҳозир чӣ хеле ки гуфтеста, 29 миллион, 29 миллиона мегирам, мехӯрам, мегарда. Ӯро аз куҷо меёвиш? Барои ҳам қадар, бародар, ӯ аз ӯ сум яқин та бидон, ки роӣ мекуна хонааш, яқин та бидон, ки ӯ хонаву дарша нигаҳу бин мекунад. Хабар дорам, ки рост ман хонаш рафтам, отиша ба ҷон мекунам, мегӯм: биё наглаз, ма қити очаму гап занам. Ӯ мисол қити отишам связь надора, қити очаш связь мебирояд. Хеле гап неста, причём очаю, причём атаю, хеле гап неста, бародаро, хел гап да ягон ҷо неста. Имрӯз яқин мекунад, ӯ бадбахт на семья дора, на зан дора, на фарзанд. Хеле гап да ягон ҷо неста. И чӣ будаста, паданалат пули мардака мегира, ороқ зада мегардаву уна у мардак ин ҳами бадбахте, ҳами калина як ҳасум гирифтан доданаш барои документ кардан, барои гражданство кардан гирифтан документҳоро, гуфта, документат мекунем. Но мутаассифона, ӯ бадбахт сума гирифта хурда, и бечораро задан, челес пелеша шикастанд. Ӯ да семья ш сум роӣ мекуна, мехӯра, мегарда. И хел гап неста, бародаро. Конечно. Сума ҷамъ кардагиам, ака. Ҳад баъзе ҳамин катофати бадбахтиш дар ҳамин ҷа мара тамоми семья ма дашнома ҳақорат мекунад, тамоми гап ҳа меганам, ҳаромхӯра меган. Ҳоло он ки надорам, факти надорам, ки буброя бигӯяд, ки бародар, ина ма факт, ина ма қатита гап дорам, ма туда гап дорам. Не ки паданалати ҳаром дар ҳамин ҷа оча ҳақорат мекунад, тамоми чизда ҳақорат мекунад. А одаме ки рӯйрост мошенник ай, ӯра бояд пропускать кунӣ, бигзара бирава. Не, ӯра ҳаму семья ш қати бурда маҳкам кунанд дар кор, ё вируса накард дар ҳаёт, ё да ҳаёт залалш да ту расид, яқин бидон, ки залалш бо да як каси дига мерасад. Ё мусалмон нестанд. Яка гап давом нест, ака, ир фаҳмидан да ку, ки ай чӣ ҳисоб гирехта ин паданалат, ай чӣ ҳисоб гирехта. Э, чӣ хел, ака, ту ин қадар бисту чанд, 20 чанд миллион гуфтӣ? Қариб 29 миллион пала. 29 миллион сума мегира, барои чӣ мегреза мерава? Э, барои 29 миллион меҷағонанд, тика пораш мекунанд, шӯхӣ мекунӣ ту? Барои анқа 29 миллион сума мегира, мерава, дих мекуна, на меоя, на ҳеч, мерава дар любой ҷода мерава, 10 миллионашда мерава дар Турсия, ягон ҷо мерава, як хона мегира, дар ҳамон ҷо мехӯра, мегарда бадбахт. Не, ба як гуфт ҳамин син чӣ дай? Ай украиниса чӣ дорад? Номаш ёдам буромад. Ба як гуфт ҳамун ҷа бор дидианша, баъд ҳамун нобуд шуд дига. Раҷаб, Раҷаб Раҷабзода, ҳо бародар, граница рафта мешавад. Чӣ мани? Ҳо, ёра, ин бадбахтора ҷошда наказать кардан дар кор. Агар наказать накарди, яқин бидон ки бо зарараш бо дар як бародари дига мерасад. Мехоҳӣ намехоҳӣ мераса. И уже и марда кор намекунад. Кор намекунад ин бадбахто. Мега 29 миллион бошад, тағай на совети додесан, мега Дубай бира, дар Дубай меёвиш, бира якҷо меёвиш бадбахто. Не, ака, ман барои суми хеле не ки ҳама амрон бечора хонаҳошон фурӯхтаест, яъне бихадо. Ҳайн хонаҳошон дар фурӯша киҷо меронам бечоро? Пад зан фарзанди бечоро дар берана, зан фарзанди ӯ дар ҷои гарм. И дар ягон ҷо туғрӣ намегирад. Ама хелас ака. Конечно, брат. Рам гуфтам я хеле қият чақчақ кунем, ягон видео ки яке падоналад, ягон зотш пайдо мешохи. Хонашон рафтем, чӣ мегӯянд? Хонашон рафтем, ман рост шугум, рафтам яда проблема шид, я ака доштам, ҳамун дур шид, дига дайқфа ҳамун шидам, дига чӣ хеле ҳамин настаин вайрон шид, дига даводам накардам ба худо. Я чанд бор рафтам, акам касал буд, банисидам Душанбе, я чанд бор рафтам даводав кардам. Гуфт ки қимот сиват мебарам, ки бачаҳо дан ҳамин Душанбе дан омад, ки очаш дар ҳамин бозорро точка харидиган Душанбе да. Дига рост шугум, акам хеши дига настаин пази. Душанбе да даи қасум меравад, дар корвон се-чор точка мехара, унамо арендаш меспора, арендаш бас шай барои мехара мегарда. Ой ҷонаш дамиде, гуфта мегарда дига. И қаза дам зада як ҳазор дорам, гуфтам бия бор қиям як чақчақ кунем. Баъд нафаҳмиденш хонаву дари хеле дошта буда ё ки не? Акроз шабогом ман худам айқирам Душанбе хона медонам, оташ гуфт ки надорам, ин чизе ҳаст неминҷае, короче, ино ки ба як гуфт дора, дар бозор точка дорам. Хона монда мумкин ки дошта боша, ӯ қитола гифтига ҳеҷ вақт намегири дига ҷо чӣ кунад. 100% дора, ова, дора, 100%. Просто таша зада ёфтан дар кор, ҳамин бадбахте ки ҳоз ҳамин бачаҳоро фан карда, ҳаминам таша задам, биромадам, бачааш як кемри қатӣ мегарда, бачаи беномуси ҳаромаш ҳисоби мардум занш додагиай, ҳисоби мардум занш қадам гирифта гаштеста, фикр намекунад ки придёт соли времяш мешавад ки ҷавоб мега, ки ҷое дар хонаву дар гирифтагӣ будасан. И не только и кор да фан карда, и чанд каси дигара фан кардаст. Як бачае ки бечораи дигара 19 солара зазнасил ба гуфта бурдан, се сола чанд қадар додан. Ина хеле корора карда, паданала 4 миллион гирифта, 4 миллион аш гирифта, ай аяк тай дигаш 1 миллион, 1.5 миллион гирифта даста бечорара, уна ура фан кардасан. Эй пай ҳаромхӯр. Хай Сомонҷон, сол боши, тим боши, бача. Худовандам хеле одаморо бизна, бо ҳама одамои чиро мекунад, да? О, ҳамура мегум, да, беномусоро ҳами хел кардан дар кор, ки беномусоро ёра ход додан дар кор неста. Ино вирусанд. Ино вирусанд. Вирусанд дар халқи тоҷик. Аллоҳ хору залил кунад ин бадбахтора, ин бадбахто имрӯз залалаш дар худат расид, пага дар як каси дига мераса, рӯзи дига дар як каси дига мераса. Ино ин хел шахсиятанд. Аллоҳ хор. Ман гуфтам мерам я замин, я хона пона, яъне мекунам ки ҳама корро ҷиғил кард па. Ну хай надиди. Ай худованд шукри худо, ака заминам гирифтам, хонарам вардоштесам, шукри худо, ака шида ака, но ки ба меҳнат да ака дилат месӯзе, бача 3 сол шӯхия ҷамидан. Инам хеле ака WhatsApp да бинавис, иншоалло ба ҳамроҳи худо ва Telegram да бинавис, иншоалло даракша меёбем. Ҳастан як бародари дигарам ҳамин хел фан кабдан, ӯ бадбахти худозада гирехта буд, чӣ рафта буде? Гирехта буд тарафи Германия. Ай тарафи Германия бояд мегузашт, граница хад мегузашт, тарафи Америка мерафт. Меқапанаш, бачаҳо дамуҷа меқапанаш. Ҳаста наркалавое ки мебинанд, меқапанаш, ака, мешиносанаш, меқапанаш. Ба худо, суми амура кашидан гирифта буд, не ки хай худаш номардӣ кард, амуҷа як якду номардӣ кардак да. Видео кардагем, ака, вай бахшия бор мо видео кардагем, Таҷ Муслим кардага, ба фикр ман видео бор фаридагиян. Чӣ га бешидига, ака, чӣ удалить шидига ҳамин видео? Чӣ гап мешава, ака? 29 миллион, 29 миллион, любой хакера мета 200 ҳазор, 300 ҳазора мега, амира биги удалить ка. Хай. Ҳале пал ба меҳнати ҳалол худо. Як видео кунем. Барои чӣ Илҳом Сафаров, барои чӣ видеош кунам, бародар? Ана мушкил, ака. Хоб, акаҷон, ало мушкилӣ то осон кун, азиқ шидим. Номрои ватсап парто, ҳамин чӣ мекунам? Суратош ҳамаш ҳаста, даже ҳам видеои пешина кардагем ҳамаш ҳаста, мефирм та буд. Мегирем як монтаж ки партош, акаҷон. Хоб, ака, гап нест. Хоб, ака, майли. Майли, ҳазор раҳмати калом батан. Худо нигаҳбон боша. Хоб, ака. Хоб, ака, майли. Рамазон Холиқов ҳаромхӯр, бобои Лангари ҳаромхӯр, иҷа кияй ҳалолхӯр? Ман намедонам. Холиқова чӣ ҳаромхӯриша дорем? Ман намедонам, бародар. Ман намедонам, бародар, ту чӣ ҳаромхӯриро дорӣ? Кукияй аст? Биё, кукияй, бародар. Ака, салому алайкум. Салому алайкум, бобои Лангари. Алайкум ассалом. Сози, ака, ҷот хуб айнакия, ҷоакат гармак, хушвак. Ака, хуб аст, саломатият хуб аст. Ака, як эфирта дидам. Ҳамин эфира пештарако дидам ва як бародара дидам. Почаша гуфте бридиян чико кардиян, Тоҷикистон роиш кардан, биде гуфте ки Тоҷикистон брава. Абдурахмони Ҷомӣ, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. Ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. Ҳа? О, ҳавай бача. Як бачаки 17 сола. О, барои хонданаш, ака, барои хонданаш гуфте, мегум, ака, дар ҳамин ҷа буданаш хуб несте, ки дар ҳамин ҷа як камакак бачаҳо қати дастгириш кунем, ҳамин ҷа программист хона, айтишник. Бародар, мешавад иҷа камтар вазминтар аёхе. Тоҷикистон вазминтар меғалта барои хонданаш программистӣ. Субҳоналло, намедонам, бача оре ягон мақсад фаҳмидан дар кор чӣ худаш мехоҳад, барое ки ман рафта будам, беҳаду бечора ҳолаш вазмина, беҳад ура ӯ маҷбур ай ки ӯ бечора бояд ягон даромад ягон ҷо дар Москва ки боше, ака, худ прекрасно медонӣ ки бояд ягон даромад бояд дошта боше. Ҳамин хел аст, бародар. Овозам нарафтеса, ака? Овоз камкам часпид, ака. Гапота хай фаҳмисодам, инҷа дар дигари телефон гӯш дорам, фаҳмисодам, дар гӯшам наушник кард. Мегум ки нигаҳ кун, ака. Мисоли бародар ҳозир як ситуатсияда ҳаста ки ҳозир поҳош ами. Салому алайкум, бародар Лангари. Ва алайкум ассалом, алайкум ассалом. Идибек, сози, хубӣ? Худати? Идибек, худати? Сози, хубӣ, бародар? Нигаҳ кун, ака. Мисол, ӯ задагия, ҳамин таҳ задагия, ҳамин рагора бридагӣ будаса да, уже як поҳо надора бечора. Нигаҳ кун, ака, ӯра дар иҷа баъд дальнейший чӣ хел мешавад, кӣ нигаҳубин мекунад? Мақсади гап ки агар падаршон мебуд, чени 6 моҳ, агар 6 моҳ ҳамиҷа мехонд, иншолло раҳмон раҳим, як соҳаи программистиро туғрӣ мегирифт. Мақсад ё ки дизайнер туғрӣ мегирифт, ё ки барномасоз мешид. Мақсади гап ки программисти хубиш ҳаминае ки дар хона иштаам кор мекунад, дар ватанам мебуд, кор мекард. И як шанси дигар дорад, и шанс бисёр, алҳамдулилло. Мана, бобои Лангарӣ, мана, бобои Лангарӣ, ина як компютер тайёр ай, ман метимша тӯҳфа барои кор карданаш, барои первоначала. Зинда бошӣ. Хай, ура як чиз кардӣ, пешниҳоди худам хуба, Шеринар. Пешниҳоди худам. Ака, ман худам программистам. И компютера ман худам собирать кардагиам. Компютера собирать кардам, рости гап, на ман дар кор нест. Компютера ман собирать кардам, рости гап, да ман дар кор нест, ака. Мақсади гап ки на пага ба гиҷои рагӯе бегони бурдан метимтона. На компютер 100% ака. Зинда бошӣ, Шеринар. Хай, иншолло, мара дар телеграма бинависон, бародарҷон. Хоб, беҳтарин пешниҳод кардӣ, бародар, беҳтарин пешниҳод кардӣ. Мо ҳозир сани главный як пош компютер общий гироншавиш 15 секунд вақт мегирад, 15-20 секунд вақт мегирад. Тайёр уже барои кор кардан. Беҳтарин, Алло баракат та. Пешниҳоди худам беҳтарин, бародар. Камакак телефони ма связь часпидеса, ба телефони дигари даромадани будум нашид. Лекин ака, иншоалло раҳмон раҳим, ки агар мешид, хубтар мешид. Дар ин масъалаи гуфтагӣ ман ин беҳтарин вариант барои ҳамин одамое ки данный время қудрат ва тавонои кор кардан надоранд, беҳтарин чӣ мешавад. Мегӯм ки, бародар, мегӯм ки, мисол, агар ки нигаҳ кун, агар худат ина, мисол, мегӯй, дар программистӣ ҳа бидроява, бидроява, и беҳтарин пешниҳодай. Як поҳош бигирем, иншолло, ба амраи Худо мешавад. Мо кӯшиш мекунем, бародаро, як поҳош бигирем. Ҳами суми бисёр қатъӣ не, кам қатъӣ намешавад, ки якбора дар Вайлдберриз бимонем, ҳамунҷо кор кардан мегирад. Дар Тоҷикистон ё ки дар ҳамин ҷа? Не, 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 ҳами Москвада, Москвада. Барои мақсад Вайлдберриз хеле Вайлдберриз ҳами ягон бизнеса ки майдаҳак ҳами қапа ҳаму тақати майда майда меравад. Ман ака, мумкин дар ҳами эфирит мана бисёр одамо бишноса. Ман бисёр вақт продвижение сайт, ам хеле чизо мекардам, мефурӯхтам. Ман чанде пештар барои худат, ака, як навор роҳӣ кардагим дар борае ки пула дизидагӣ будан ку, пула дизида рафтагӣ буд ай хонаш. Дар ин масъала рӯй кардагим, ака. Оли навора худ надида, яке равон кардагим, ака. Ман ҳама одамам. Аҳа, фаҳмидам, ман фаҳмидам, уже фаҳмидам. Хуб, ака, мешавад, леки агар дар Вайлдберриз аз он кор кардан беҳтарин вариант мешавад, леки як каси дига бояд дар кора ки барои борро ҷамъ кардан. Барои борро ҷамъ кардан, а? О, мақсади гап ки айн бозорам, ай бозори ҳами Садоводам любой борро гирифта партофтан мегирад. Хай, нашод компютерш проблема нест, компютер ҳаст. Нашод дигар корош бо дастгириш мекунем, иншолло, рамораи мешавад. Ҳо, амура гуфтем, я бинемш ку бечора. Леки агар аз он Вайлдберриз кушода тиемша, иншолло раҳмон раҳим, ки беҳтарин кор мешавад. Вай ҳам соҳиби пулу мол мешавад. Як кас падараш гуфте ҳамҷа ҳаста ё ки кадоме гуфте, кадом хешам ҳастай? Падарашам ҳаст. Хоб, ина падараш ҳамиҷа боша, падараш бора ҷамъ мекунад. Падараш ҳастай, баъд падараш рай дур даҳай, падараш рай дур даҳай. Баъд як бачаа ки як бародари помири амуҷа қатиш дабар шай, аму доим аму мерава, хабараш мегира, меяд доим. Аму бечора мара занг мезана. Ами як чанд рӯз аму бечора омад ба сари мара омад. Ман дар як ҷо будам, омад, дар оҷа шиштем, маслиҳат кем. Баъд бо хестем, аёҷа бо як бисёр рафтем, да рафтем, баъд дар масҷид Проспект Мир, дар оҷа рафтем, намоза хондем, шома хондем. Баъд дар оҷа маслиҳат кем, гуфтем ки ам хеле ягон роҳша ёфтан дар кор да. Хуб, ака, агар бо и бача як амра дошта боша, мо, ака, дар инҷа намегем ки помирӣ, кулобӣ, ғармӣ намегем, ба хотире ки ҳамамон тоҷикем, тоҷикистонием. Фарқ надорад. Леки агар ду кас бошанд, бо беҳтарин кор мешавад. Гражданство доранд ё ки надоранд? Не, не, надоранд, не, надоранд. Гражданство надошта боша, ҳамин бародарое ки ҳасте, дар ҳамин ҷа гражданине, кадомет қудрат ва тавоноӣ дори, ҳамин ИП-ӯй кардан дар номтон аз он Вайлдберриз барои ҳамин бачаҳора беҳтарин кор мешавад. Ин амраш борша ҷамъ мекунам. Ҳами як не, ура пош монем, иншолло ки ура пош бихарем, тему худаш сарфарои кораш мерава дига, 100%. Мерава камака хай беҳтарин кор мешавад. О, мерава иншолло ба амраи Худо. Не, агар ин бача ки дастгириш карда боша, иншолло раморо ин буд дар ояндаам як ҷоя кор кунам мешавад. Дами аз он вар бешда кор кунам мешавад. Барои ҳар рӯз кор мешавад. О. Беҳтарин айда просто ҳамин. Ва алайкум ассалом, ва алайкум ассалом, Ӯзбекистон. Акалары, укалары, ва алайкум ассалом, хуш келасиз. Просто як чиз айда бародар. Ман имра Бахтиёр рафтам дидимаш, ҳолаш беҳад вазмина. Ира як кори кан дар кор ки бечора азоб накаша. Ҳамин қароҳо дорад да ин роҳҳо. Барое ки субҳоналло намедонам, Худованд оқибат ира ба хайр биёрад. Хуб, мешавад. Мақсади гап ки кунем пага иншолло рамораем ба ҷойра ки чи ҳаста, чи ман ҳаста телеграми ман дахл даста яка. Ина инҷа ба кадом бародар навиштааст ки ИП дорум. Инам компютер ҳаста, компютерам мебарам метим ту, а? Бо иншолло рамораем дар оянда бо дастсвязи. Иншолло Худо хоҳад, хай ку бинемш бо худаш чӣ мақсад дорад, чӣ мнени дорад. Не, ба ҳар ҳол компютера, ба ҳар ҳол компютера ман метим та, ака битеша. Агар гарчанд ки истифодаи коришам накунам, мақсад барои зиқ нашиданаш як муддат ба чӣ мегираша, ба гап мегираша. Иншолло, иншолло, гап нест, Худо хоҳад насиб. Иншолло ба амраи Худо. Иншолло. Ака хонаи Худо, Худованд мададгор. Саломат бошед. Ман бибром иншолло мебинам. Хоб бародарҷон. Майли. Алло баракат шавем та шермардо ҳам ҳастанд, алҳамдулилло ки хизмат мекунанд. Худо баракатшон битад. Мега пар шайтоне ҳастӣ ки лангаре. Ҳисен хай намедонам ака чӣ бигӯм. Ҳисенҷон бародар, ба фикрам ки шумо нигаҳ мекунед ки як кас мебура як гап мезанад, як кас як кори хуб, як кас як чиз мекунад, шумо даравда уже сахтон мерасад. Дигар намедонед чӣ кор кунед, чӣ кор накунед. Зиқ мешин да, зиқ мешин, зиқ. Хай ака, Аллоҳ нигаҳ бидорад. Салому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом ака, ва алайкум ассалом. Сози ака. Алҳамдулилло, Худоро шукр ака. Алҳамдулилло, раҳмат. Шумо нағзен, хубен? Саломатӣ хуб, тинҷ? Шукронаи Худо, шукронаи Худо мешавад. Чӣ ҳол дорӣ? Саломатӣ чӣ хел кор боро чӣ хел? Алҳамдулилло, Худоро шукр, алҳамдулилло ака. Ҳаминҷо шиштем, ҳам бародаро қади суҳбат дорем. Алҳамдулилло. Шумо хубен, тинҷен? Хеле лаззатум задум, гуфтам ҳам буро қадия суҳбат кунем, ахир навила қабул шид. Осон ая намедонам чӣ ба шумо хеле чӣ мекунен? Барои ки агар дар ҳози ман ҳастам инҷа промаги мара қабул карди, давай карди, агар дар он касига боша, то ман набром намешава. Иншолло ба хайр. Хуби ака, саломатӣ хуб, тинҷ, коро хубанд? Саломатӣ, шукри Худо ака, Худо айда бад мо накунад. Беҳтарин, саломат бошӣ бародар. Саломат бошӣ. Я фалаҷи лағал дам ҳаминҷа рост гап ҳам қатъи оилам ҳамин ака, ака Исмоила гуфтем, ака намедонам видео мекунам намекунам, бадбахт я армия най, я хидмат тоқа барои кор 65 000 гирифтагия, бо беғарзаю қариб як 70 000 дига пули кор май. Я ай ман худам тоқа қадар аст. Бо я бачаи тоҷик 400 000 дигар. Қариб як где-то агар ҳама одаморо ҳисоб кунем, як 2 миллион зиёд мешавад. Дар барм зиндагӣ мекард, ҳамин падез мода тараф буд, фақат гирехта куҷое рафтагиай номро намегирад, ҳам куҷое дабуд даб буд ки ба сар ба ҳам хонаро даже милиса рӯй кард. О ман милисаро қачон даъво кам хай чӣ кам буро ман рафтам даф шидам. Аллоҳ хош накунад. Наёфтесам. Аллоҳ хоршон кунад номардора, бадбахтора. Худо хоршон кунад. Ман худам тоқа мешидим бобо, дигар гапбида оз ба худо намекунам, ҳамин навакаи балниса биромадам. Бовар кун, ҳамин положение дағазим ки худам касал шудам, айсу гудахо касал шудам, ба худо намекунам ку касали болои касалӣ шид. Дигар намедонам ба худо чикор кунам, бадбахт ҳам занг мезанам. Телефоном чорни карга, сурат чадорам, чия дорам. Фақат ҳам қайкем телефон аз чорни карга намедонам ком қав рафтагия. Бачаҳоро бисёр фан карга, я? О. Алло хоршон кунад бадбахта, эна. Нафаҳмидам бобош. Мегӯм Аллоҳ хоршон кунад, мефаҳманд. Хай баъд и гирехта бошад. Кор дамодам бахто бобош. Ма бахто ҳамиҷа бахто қариб 2 сол мешавам ҳамиҷа 3 солагӣ рафтеса ҳамиҷа худам ҳами Россия даям. Ҳана 2 сол мешавам дакуро овардам ҳамиҷа хай я се таш мактаб мехона ҳамиҷа. Я се таш ҳамиҷа мактаб мехона ба худо қасам ку барои документ кан документ буд фақат ваъда кард имрӯз пага имрӯз пага ина грех рафта ку бачаи тоҷике ки 400 000 ай вай ӯ ҳам кофтесаиш наёфтесаиш боҷа чанд як шаш ҳафт нафар ҳам бачаҳои тоҷиканда кофтесаниш наёфтесан айси худам кофтесам наёфтесамаш намедонам дигар чӣ кор кунам гуфтум ку ҳам суратча партом як видеош мекунӣ чӣ хеле мекунӣ бобош. 100 та видеош мекунем чӣ бане бародар 100 та видеош мекунем Аллоҳ хорш кунад бадбахта мара дар телеграма парто э бадбахт агар суми калон гирифта боша гирехта рафтагия. Ози бояд ҳами се та ҳами кӯдакои мактабхона ҳами касал шан ҳами хеле шидагиам ду рӯз духтур бурданшон чашмошон зрешон паст шидагиай ай мактаб даъво кесан ки мақсад ай сабаби ҳами чашмошон нега ай мактаб мебурорем ба худо намедонам чӣ кор кунам ёра камта мақсад лечение кан дар кора дигар намедонам чӣ кор кунам падинам хеле кагиай ки ҳам хел кагиай ки болои ҳами сӯхта ҳами бо абура сӯзонданам да ҳами наваки як одам ҳами овардамш ҳамиҷа 2 моҳ кор кард қатим ҳами квартираи худам да ҷош кардам 2 моҳ истода як моҳша гуфтам чанд ки дили худат мехоҳад ҳамон қабте гуфтам ман зиёд нате гуфтам ман барои ки ман худам квартирантам як моҳ 5000 дага димоа 5000 димоаша надод нопурса рафт дар ҷои кор дар вагон вагона ранги хона ҳамҷа хоб кард ай пишти наму начальник ҳамра причина кард 171 000 дига бо ай пишти сӯхтам. Дмитрий, добрый вечер, добрый брат. Спасибо, спасибо. Как ваше здоровье? Спасибо большое, брат. Мефаҳмам, ака, мефаҳмам. Бовар ка, и бадбахт агар хеле суми суми вазмин гирифта боша, ман фикр мекунам бадбахти ҳаром ҳуи худай рафтагӣ айда Аллоҳ хору залилш кунад. Намедонам ҳами дар ба худо мондам дига ҳамра гуфтум ака ман ака Исмоила чӣ кардам ку мекунам дига намедонам гуфтум ака ку мекуна намекуна гуфтум ку як хитона бигем барои ки ҳам кӯдакҳоро камта ҳам чашмошон чӣ канд агар ки накунем лечение шо накунем чишо накунем ай мактаб сиршон мекунам бобош рост ҳанам камта жа кам ҷа мехона ҷа роишон мекунам бо ҷа ҳаст одам мақсад ҳастаю мақсаду бобошон маззаш нестай ки мақсад айдими ё шава охи. Алло мушкилито осон кунам бародар мефаҳмам субҳоналло. Ина ба худо ака оилам граница рӯй кардам бояд патентиш кунам регистрацияша кардам бояд патентиш кунам ӯ паданалади хеле фиреб мекардаги дафъа гумай ай пиши иш 171 000 сӯхтагиам дигар намедонам ба худо куҷоро бихапам. Алло мушкилито осон кунам. Қариб як 300 000 як 300 000 оли бугум мегӯ ки мақсад дар ҳами 3 сол ба худо қасам агар ҳеҷ чи ки насӯхта бошам беғарз ҳамин сол сӯхтагим ҳеҷ чи насӯхта бошам як 600 000 700 000 сӯхтагиам бачаҳои тоҷики худмон ҳам аст қирған аятай дигаш фиреб карга 40 000 дигар кор кардем пули кор ма дагнесаюш. Нафаҳмидам ака. Мегум боя мардаки тоҷики дига қати дар под Москва кор кардем ман пеш ай кор дар фариш кардам гуфтам ки документҳо Москва буд гуфтам ака документҳои ман Москва гуфтам под Москва қабул мекунад гуфт ки хо биё кор гуфт қабул мекунад сумша ман ҷавоб мегӯм гуфт рафтам ки як моҳвори кор кардам корхона гуфт документҳот Москва гуфт намешавад сусу ҷавобум доданд ира гуфтам сума читари мешавад гуфт сума ҳами ойлик шид ман мегирам метунам роид мекунам гуфт ҳамун қатъи ишам номро ма чор никагай номрора вообще ҷавоб наметаҳад. Сумта надодам. Не, я бачаҳое ки ҳамҷа қатим кор мекарданд, чор нафар хеле документ мон Москва ҷо додан, ӯ мега ки мо фаҳмидем, мега ки мақсад сума гирифтагиай, мега сума гирифтаги расход кардагиай, мега худмона дурӯғ гуфтесай, мега. Алло, мушкили то осон кун, бародар. Ҳозир ватан якҷо ши, брат, худа? Нояй Фархор, ман худм зодаи Фархорам. Ай Фархори, а? Бале. Ҳозир ситуация чӣ хеле? Баъд ягон ҷо кор кестай, мақсад барои хӯрдани пурдани дисусу ҳозир созӣ? Ака, шукри худо, ака, нав як ҷо кор гирифтам, ака, камкам ҷумидесам, ака, шукри худо, ака. Мақсад, аки ҷабо бобош, ака, гапҳое ҳаста ки мақсад ман дар байн як чизайда, ака, масъалаи ҳамин семени ку, ҳамин любой мардбачара вақте ки семени агар мушкилӣ дошта бошад, дар иҷа, дар Москва мушкилӣ дошта боша, вай чанд қа мезана ки ба по бихезада, брат. Ман ин масъаларо мефаҳмам да, брат. Агар як сари худа тоқа боша ку, любой хелдаракша меёбӣ, медонӣ чӣ кор кунӣ, чӣ кор накунӣ. Не, ака, мақсад бо бобош иҷа бо гапҳое ҳаста ки мақсад Ислом, бародар, Ислом Назаров 370 000 кидать кардиян. Гӯш ку, бародар, ҳамин телеграмай ман инами поён даҳай, ҳамин телеграма да бинависон. Субҳоналло, ман намедонам, шумо мегӯен кидать кардияна, не ки ҳеҷ ҷое нест. Бинависон, ҳамин ҷоша бидонӣ, ҳамин ҳамаша бидонӣ, тамом, просто бинависон, бародар, телеграма да бинависон, ман ҷавобот метавам, гап мезанем. Хоб, ака, гап зад. Мақсад, ака, ҳамин больница дафтем, дигар рӯз гап ҳами як дусме ки буд, мақсад бо хай больница иҷа намедонем ки мақсад гражданин набошид, расходш хеле рахтон бо хубтар медонен охи. Мефаҳмам, ака, конечно, мефаҳмам. Мақсад ки бо мақсад бо аки семья қати бо қинтара, мақсад чия охи, вазмина. Просто ма да чи роз ма да як фикри задам, бобош, ки мақсад агар ҳамин кӯдакҳоро мақсад чӣ накунам, мақсад ҳамин сума на ҷамъ накунам, ҳамин кӯдакҳоро мақсад як чӣ накунам, ай мактаб мемонанд, ай мактаб мемонам. Мақсад, аку бо гапҳое ҳаста ки мақсад Мара, бародаро, ман хондестам, комментариятотона хондестам. Просто бародар ки гап зеста, дига ғам надодестам, бародарам маҳан. Кунда аку гапҳое ҳаста ки мақсад ман дар иҷа гуфтааш наметавонам. Мақсад даги бошам, мақсад суҳбат мекунем, мефаҳмам ҳамаша, мақсад бо мефаҳмӣ. Мақсад, аку ҷои гапҳош неста, не ки ҳами бовар кунед, як тоҷика, як ҳами армянай, уш тоҷики 40 000-аам хеле кадагиай иш, як агар хеле ҳамаша ҳисоб кунем, як 150 000 ай. 65 000 фақат пули наличный барои документ гирифтагиай, паданалат, 65 000 фақат пули документа гирифтагиай. Ҳамун бачае ки рафти тоҷик да кор кардӣ, ҳамун чорнитка дига вообще навардошт телефонта? Ба телефони хона телефон кардам, ба телефони оилаам даже телефонш кардам, номрои худма полный чёрный карда, телеграмма, ватсапам полный, номрои прасоям занг мезанам, чёрный карда ҳамара, телефони хона қад занг мезанам, ҳамара чёрный кардагия. Ака, чӣ хизмат кунем? Инҷа бародаро гуфте занги бифаҳмиш ку, акара чӣ кор кардан дар кор, чӣ кор кунам, ака, чӣ хизмат кунем, ака? Ма гуфтам, ҳамро мақсад агар имконият боша, агар ҳам суратҳошон ҳами каса ҳами мақсад чӣ мекунам, суратҳошон мепартам, ҳамуро як даракша меёфтем, ҳам сума мақсад ай дастшон мегирифтем. Ва худо бобо шуд, ям положение камта, ака, кор биромадам, кор кадесам, ака, мақсад барои худу хурӯк мешавад, положение камта безеб шудаги ӯзи. Тоҷики худмона ё ки ӯ еврера, ӯ бадбахта? Я таш тоҷика, уш армяна. Мана фарқш нест, бародар, барои ман фарқш нест, ака, любой таш боша, ма чиш мекунем, комиш ки боша, фарқш нест. Просто вай бадбахт точно ёфта наметавонад, агар ки қадар суми вазмин гирифта боша ку, бачаҳорам фан боша, ӯра ёфташ намешавад. Не ки агар тоҷики худмона номроша бидонӣ, биёр, як номроша қатиш гап занем, хушрӯ гап занем, бигем ки бародар, бас ки, аз худо битарс, ҳамин корро дар кор нест. Номрош ҳаст, агар номрош ҳаста, номрош ҳам дорум, агар алиш накарда боша, агар ҳамун номроша дорум, номроша дорум, ватсап дорам, номр қати дора, ватсап мара чёрный карда ҳама, телеграмам, номри прасоям занг мезанам, ҷавоб наметавам, не ки ман номроша мепартом, не ки бадбахти я армянша, як земляки хичам будак, қачикор мекард, ӯ Армения рафтагиай, и занаш ҳаминҷа доми мо ҳаминҷа ки ман зиндагӣ мекунам, ҳаминҷа зиндагӣ мекард, ин Ба як гап-гап мефаҳмидем, ки Москвада киҷоида кор кесай, ҷавоб намета. Ура ака бисёр одам кофтесай, не ки бачаҳои тоҷики худ монда, мақсад як 6-7 нафар ҳам хеле кардагия. Ман фаҳмидам, ака. Хоб, ака, гап неста. Инҷа бародаро пурсидестанд, ягон ёрдам, ягон хизмат, ягон мисусу дар кор нест? Аки бародаро ҳам мақсад ғам дар кор нест, аки ёрам фаҳмидан дар кор, аки мақсад хай комеш ки мақсад метонад айдилиш худаш мақсад чи ёрдаме мекунад, мараванде ки мақсад ҳеҷ гуфта наметавонам. Барои ки положение камтар ҳамин масъалаи медицинский мақсад масъалаи ҳамин чиш камтар вазниш дагар вақто дигар намедонам чӣ кор кунем, куҷо бирам. Ака, номро та бугӯ, ҳам номроет ки карта дорӣ, ҳамҷа бародаро пурсидестанд. Номрои карта та бугӯ, ака. Номро ҳамун номрои телефоном дар ҳам картам пайваст 915 066 221. Ҳамун номро та, ака, хушрӯ бугӯ, да номро та бугӯ, ки ҳамҷа бародаро чӣ кунанд, да мақсад кадомаш ки желаниш ҳаста. 915 066 221. 915 066 0 0 61 ё ки 66? 66. 066 21 21. Ман худта мешиносам, ака? Ман худа чанд бор барои як чанд кори дигарам занг задагӣ будам. Як рӯз як видео кардем, як занака шуш зада буда, чо карда, қади гудакош дар берун гу гудакома аққурат мекунад. Занг задам, гуфтам ман дар Нагинис ки занг задам, голосовой кардам, ҷавоб надод. Гуфти ягон кас боша, биранд ҳами апар айҳолш бохабар шаванд. Ва қатъи як ду бародар будем, занг задам, ҷавоб надодем. Барои як духтара, як апашкаи дигарам ӯ сол буд ҳаминҷа мурдаш дар морг монда буд, барои ӯ ҳам зангтон задам, нагирифта будем. Не, барои ман нигаҳ кардам, ки номрот мада сохранитам, да маҷа нигаҳ кардам, номрот мада сохранитам, ба ӯ хотир. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, иншолло ҳамаш нағз мешавад, зиқ наша, ҳамаш хуб мешавад. Агар агар имкониятон боша, мақсад ҳамро як видео мекардем, як чӣ мекардем, вақто як камтар положение безеб як яйда ба просто намеоли. Рамай бахдод дакам буд шуде ки буд ҳами балисаву мақсад ис усур аз худ кем аколи данаи фикри ҳами задами набуд. Агар на ай хеле на чӣ набудам, вақтод ҳар вақти кор мекардам, пули квартираам рокам да ҳамаш намерасид. Мега ба сари фарзанди одам ҳар чӣ бояд бигзарад. И хел мушкилӣ мешава, бародар, и хел чизо мешава. Иншолло, ба амри Худо ҳамаш хуб мешава, зиқ наша, ҳамаш хуб мешава. Ҳар як чиз вақту соати худша дора, бародар. Иншолло, ба амри Худо. Ту мара телеграмада чӣ ки, иншолло, ба амри Худо ман чӣ мекунем. Як бор дигар номро та бугӯям бародарода. 900 21 21. Хоб, ака, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Иншолло, бародарон мегиранд. Хай, желаниш кадомиш ки боша, мехостагиш, иншолло, ёрдам мекунам, иншолло, ба амри Худо. Инҷа бародарон номери карта. Сбербанка, бародаро, ҳо, Сбербанка. Часпидак, бародаро, кадомед ки аз барои Алло чанд қадр ёрдамаш мекунен, иншолло, ҳеҷ дай надорам. Бобои қанд куҷо дай, ҳоҷӣ? Ман намедонам, бобои қанд куҷо дай, бародар, бовар кар, ман намедонам дар куҷо. Сози хуби, бародар, саломатӣ, хуб, тинҷ, коро чӣ хеле, брат? Алҳамдулилла, сози, бобош. Салому алайкум. Алҳамдулилло, шумо сози? Шукр, хуби, дига кора тинҷа, бобош? Алҳамдулилло, худоро шукр. А бача бобош ба валло ами телеграмат ба фикрам ай навиштани мара конузи мекафар не ки ҳамо ответи ҷавоб аҳ нагирифтем. Кадомад масъалаи ответа биё ма дар уҷа ма уже фаҳмидам хитаи шонате ҳам хел бест. Биё ма дар уҷа баъд ответат метум, хоб? Охир мара шинохтӣ бобош? Ма уже шинохтам, ҳо, уҷа ма ответат метум, ма дидам нависонда ответат метам. Майли? Ҳаминҷа масал як чизай да бародар. Не, мара амуша, яъне ки бугӯ ки ма барое ки яъне ки омадан ё наёмадан. Ман ҳамира дар телеграма тра мегумад бародар. Чизе ҳаст нест бобош, мара амуша, яъне ки ма барои яъне ки наё яъне ҳазор наё яъне ҳазору ама хилоқ не ки ҳами қадарша ма бифаҳмам ки ӯ рӯзи омаданат яки намеояд, просто ма дар пеши бачаҳо камтар забонам кӯтоҳ мешавад дигар. Номроша бо бугӯ. Номрош субҳоналло ман намедонам. Аз Сбербанкшон мета бародаро? Сбербанкишон мета? Ҷои партофтагӣ. Ман намедонам, коз бинам бародаро. Сбербанкишон намета ку? Куҷошишон мета? Ҷош фаҳмиш. Аз Сбербанк ишон намета, просто ному фамилияш мебурам, чиш мебурад, тамом. Субҳоналло, намедонам бародаро, ному фамилияш чӣ буд дар. Инам хеле дига бародарои азиз, инам хеле кору бор, инам тариқ ҳозир гуфтем. Не, сохранӣ дорам, сохранӣ дорам, ман номроша сохранӣ дорам, чизи буромад. Марьям буромад, чизи буромад. Вақте ма уҷа нависондумуш буромадак да бародаро, барои он қадар. Чӣ нависондагӣ буд? Чӣ гуфтам номша? Не, ишон намета. Историяро ман нигаҳ дорам, ишон намета. Ака ҳамиҷа ҳастӣ? Ака ҳамиҷада ҳастӣ? 915. О, охираш 21 21 буд, чӣ хеле буд. О. Авача Мирзо бародар, Мирзо бародар ҳаминҷа нависондеса ки очата фалон, субҳоналло, ту ҳамир бес ҳам Мирзоро бояд намекардӣ, бояд ман ҳамин суратша мегирифтам, ман як видеош мекардам. Аввале мегӯяд ки ҳайфи туворӣ дар решат худо заната, ту одаморо фиреб карда гашти мур ба рӯзанд. Манучер Рӯзизода, агар ман ягон каса ки фан кунам, Алло мара хор кунад. Не ки агар ки ман ягон каса ки фан накунам, Парвардигор тура хору залил кунад. Неъматулло Назаров, нак субҳоналло ҷовидон, просто ҳамура бидро, ҳаму суратша биги, главниша биги суратша. Ҳамура просто ҳаму главниша бидро, ҳами пидараза ҳаму медромадӣ, главни суратша мегирифтӣ, ман ира даракша меёфтам. Ира ман кориш мекардам ки оташ оқш мекард. Ира просто суратша мегирифтӣ. Ура просто медромадид 066 буд. Субҳоналло, намедонам бародаро чанд буд, бовар кун. Пад бадбахта нигаҳ ки мара ҳаромхӯр мега, ӯ мардак рӯи рост дуромада, ӯ мардак бечура хай. Дар михел мушкилӣ ғалида и бадбахт мара душному ҳақорат кардеса. Э Аллоҳ хорат не. Биё ман ҳами калититра монам. Ҳами бадбахт ҳами хелшон кунед, просто суратша бигирен, ҳамунҷа нигаҳ кунед, баъзе ба як хел беномусаш намефаҳмам, ҳамунҷа сураташ мондагия. Ман ҳамин хелш мекунем ки бовар ки занаш меброя мерава ай бараш. Ҳар рӯз як видеоиш мекунем бадбахти беномуса. Ҳоли имрӯз фуромӯш кардам. Ҳоли имрӯз фуромӯш кардам, гуфта мегумтон, фуромӯш кардам да. Як нигаҳ кардам, ман мегум ҳами бачаҳо ёшан, хай гулакоҳан. Гулакоҳан, хай аками душмон ақурат мекунанд, хай беақлан, хай таваккалшон ба Худо мегум. Тавба кам Худо ин мардака нигаҳ ки, ина метова, мебиненаш. Ина. Метова бародаро, ина. Инами мардак баромада дашном кеса дар телеграма. Е бача сарат саб сафед. Гардан ранг гардани мирғ борик. Имрӯз ба пага мембри ту. Имрӯз ба пага мембри. О ту ношукрит бишава тура куҷо зурут омада медрои мара дашном ақурат мекунӣ? Барои чӣ? Е бача, я мардаки калон представить кунед да бародаро, просто обиднагӣ да чиай? Мардаки калон ай сини солаш ба як ҷо рафтаги расидагиай, медрояд душмонат мекунад. Ҳами бачаи ҳами пага чӣ мегирифта боша айни? Бачаи ҳами чӣ ки ҳамира хел тарбия медода боша? Ман намедонам. Чӣ субҳоналло, дигар намедонам чиш бугум. А, 21, 21 бизанам. Да чӣ? Да киҷо бизанам 21, 21? А, 21, 21. Ҳозир. Ҳозир. Ҳозир 21, 21. Хоб бародарон, 915. Бародар гуфтак 915 066 21 21. Просто ма гуфтам аз Сбербанк мешаваш ки худам дуромам ки натонистам шидам. Ой бечора мара зангам забдаса, эҷа ман нав нигаҳ кардам, и чанд бор мара занг забдаса. Ангари бради тариёша. Оғе не, аки шер нарма мақсад аҳамият чо наметама, просто ман ҳайронам ки че мара як дашном ка мега ки субҳоналло чӣ мега? Мега ки мара бачаҳо охи гуфтанд ки ту ҳаромхӯрӣ. Охи ман хай баъд як гапи сахтш гуфтам да, ман гуфтам охи бачаҳо тура мегӯянд ами хеле ту пад сину солот ба як ҷо рафтагӣ расидагӣ ту ношукрит бишава, наход як мардаки калони сарсафеди гарданборик ту бихези гулакҳоро гӯш кунӣ, ту бихези гулакҳоро бовар кунӣ. Салом алейкум. Меброя мекрезам. Дигар чӣ ба. Бобош салом алейкум. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Субҳоналлоҳ. Пули колияро харидӣ барои ҳамо дашмонат мекунанд. Бадбахт, пули колияро ман аҷиба ки худам додагиам, Аллоҳ хорат кунад, бо мара имрӯз мегӯй пули колияро хӯрдӣ? Ах худо бизанад траену одам. Бадбахт, ин қадар видеоҳои ман киҷо доданд ки ту тамошошон намекунӣ? Я ношукрит бишава трае, ҳа номард. Иха видеоро ман барои чӣ мекунам ту намебинӣ? Привет, привет, салому алейкум. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Назу бародар хубе? Меша алҳамдулилла, соз хубе акай Лангарӣ? Алҳамдулилла бародар, хеле хубӣ, тинҷӣ, саломатӣ хуб. Меша алҳамдулилла. Нечай нам хел дуромадум телеграм дака, ҳазор раҳмат бардоштем. Зинда бошӣ шерина. Саломат бошӣ. Давно ждать доштам ҳамин момента, ба худо ҳайрон шод ғалтидам. Саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Ман фақат ҳамон канали худта тамошо мекунам, ака, чизора ҳамон ссылкада комментария дурондам, уҷа дӯстон дига ки и чи ссылка, чи ссылка, ман интересно гуфтам бебудурам ки прямой эфир да, ака. Сози хубе, иншоалло. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, бародар, алҳамдулиллоҳ. Ҳами бародаро қад суҳбат дорем ҳамиҷа. Кор барои шумо дорем, ба худо, мошоалло, да беҳтарин, Аллоҳ ҳидоятон кунад, беҳтарин. Зинда бошӣ. Зинда бошӣ, бародар, саломат бошӣ. Гап нест, ака, гап нест. Саломат бош, ака. Майли, хайр, амон, амон, я Аллоҳ. Хоб, бародарҷон, дуо салом бигӯ, зинда бошӣ. Гап нест. Хоб, бародар, майли. Бобош ба пеш. Соат чанд шид, бародаро? Хов надорен? Агар хов дошта бошем, бирем хов кунем охе. Ё ки хов надорем? Инами поён дар телеграма ҳа, телеграма да медрои, тамом, рост меброи боло, гап мезанем. Соат ровно чениди нагина. Коля чӣ шид? Бародаро, ҳичи, Коля, Коля корош рафтеста, ҳамун хел, бародарҷоно. Ура мақсад оташ зад, даводав дора, ақибаш задеста. Як намедонам чӣ мешавад. Салому алайкум. Ака, шинохти, ман экзаменда будам, забони русида гузаштам. Ака, шинохтем ку, пеш нигаш кунем. Шинохтам, сағиро ман нагузаштам. Ачаташа худо бикушад, чанд рӯзаам экзамен мерем. Мерем экзамен, намегзарем. Мерам ҷа ҳамаш мераванд, мегзаранд, мераванд, ман мерам, намегзарам. Мераванд, ҳамаш мегзаранд, мераванд, ман мерам, намегзарам. Лабай, ака. Салому алайкум. Сағира дуди сигареташ ба бараш буроместа. Ҳоҷӣ мегӯ, сағира дивна ем, бу мара мегӯй ки барои чӣ Рустама Рустами клитер мегӯянд. Сағира мара мепурсӣ. Шукрият шоиб. Салому алайкум, лангари Рустай мегӯянд навасаи бобои Шодмон мешавад. О, навасаи бобои Шодмон мова. Мара добавить кун. ТЖК 00003 чӣ да будро? Телеграма да будро? Лангари, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Алайкум ассалом, бародар. Алайкум ассалом. Бародарое ки нав дроме, шербачаҳо, лайкотона бизанед, то эфир паҳн шава. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Сози ҳазрат, назди хубе? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо наздем хубен? Саломатӣ хуб, тинҷ? Алҳамдулиллоҳ, шукри Парвардигор. Шумо созед, тинҷен, фарзандако, хонагиҳо, ҳама каса тинҷен? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, ака, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Барои як масъала бобо занг додистам. Хоб, акаҷон. Масъалаи ҳамин блогеро, блогерое ки конкурс мекунанд. Хоб, ака. Ҳами як бародарай. Қанд табза, ака, пеш гап зад, бахшиш. Қандо табза. Нигаҳ кун, ки ман тӯли ҳамин қадар мешава медурам, якташ намебуроя, буга ки ҳамин масъалаҳо да гап зананд. Ин масъалаҳо да вообще ино фақат дашному ҳақорат кунанд. Як масъалае ки барои якташ мақсад, ҳамин масъалаҳои хубе ки барои ҳамиё як дарси ибрат боша, вообще хеле чизо да гап зад. Ҳамин рӯз занг заданд, бо нашуд. Авай мега, 3 сол шид, ман билет мегирам. Охи, гуфтум, 3 сол шид билет мегирӣ. Мега, дар ҳамин 3 сол нав як бор шид билетам биридай, 20 000 задай, 3 моҳ шидай, айдими пулам давидесам, надодесам. Мега, зангш мезанем, ҳамин блогерро, ака, аввалиша намедонам, ҳамун Муҳаммад ТВ кия, аввал гирифта будай. 3 сол шидай, мега, билет мегирам, ака, қариб ай 100 000, ай 200 000 зиёд расход кардагим. Як бор задай билетам, мега, ҳамонро 3 моҳ шидай, айдимаш даводав дорам, сумма намепартоянд. Чӣ гапҳое, мега, нагуфтамшон, чӣ ҳақоратҳое накардамшон. Хоб шуда, ака, вале мепартоем та, меган. Муҳаммад, мега, дар чиза, дар Дубай биёя, сумта мепартоянд, ё дар Тоҷикистон биёя, сумта мепартоянд. Гуфтам, хай, ҳамин дидӣ ки нашид, дига куҷо билет мегирӣ? Барои ҳамон бародароро гуфтаистам, ки ҳамин ҷое ки исриф ҳаромае, мегӯянд, ҷое ки дар кор нестае, медавен ай думи сум, медавен ай иш, ду мошин, се мошин мемонанд, ҳамон пул, пули худтонам мемонанд, бо пули худтонам наметиҳанд, фиребтон мекунанд. Чӣ дар кора ҳамин ҷоҳо медурем, билет мегирем, бозӣ мекунем, баъд занг мезанем, сум мепурсену сум мегӯем. Барои ҳамин гуфтум, та бобош як видео мекардӣ, медодишон, ё видео мекардӣ, мепартофтӣ, ҳамин блогерое ки ҳамин конкурс мекунанд, хай, бозӣ карданд, бугӯ, сумшона партоен. Охи, чӣ хеле мардакиянд, хай, бечора он қадар меҳнат кардае, ки сумша партоянд. Ман ин масъалада як навор кабудам, ака, ин масъалада як навор кабудам. Бовар ки, дурумам, ҳамун тай комментарияра хондам ку, ҳамин ба дараҷаи дашному ҳақоратам кардагиям, ба дараҷаи дашному ҳақоратам кардагиям. Худам ба дили худам гуфтам, ки хубтон мекунад, фантон мекунанд. Марам ҳамун дуромадам, ҳамун бачаам хеле гуфт, дуромадам, ҳамун бозиҳои ҳамора, ҳамун комментариҳошонро мехонам. Мошини қиёмат мондагӣ вообще. Ҳозир як бародар ҳамин хел шидагиай, зангам забад. Рости гап, як чанд бора гуфтестай. Ман аввал гуфтам, ки мара ҳамин дурунда надрорем, қушум накунем да. Баъд гирифтан, ҳамин дурунда даровардан, қушум кардан, инами фан кардестай. Нигаҳ кун, ки 500 000 аз худ кардагиай, 500 000 билет гирифта. Э, мардаки хуб, э, ака, 500 000 билет гирифта, 500 000, прикинь. 500 000 гирифта, ягон результат неста. Сумша намета, ними нагзаронда, на бозиша гузаронда, на ҳичи, сумша намета. Хай, ҳамиё як бор, ду бор ҳамин дидестиям, ки сумои бачаҳоро комментарияда мехонанд, ки аққуратшон мекунанд, душмоншон мекунанд, ки Не, ака, не, ака, дар комментария ваё намекунанд. Нигаҳ ка, ака, ман лично комментария удалить намекунам, ака. Ин хел шахсиятҳо, биё ман сирошона бугумтон, ака, ин хел шахсиятҳо медроянд, ами тай ами видеода медроям хел, ака. Мисол, худа дар ҳамуҷа главный ҳаму ютуб дар дасти хитай ҳаму хел аст, ака. Ӯ одам дар уҷа хати, ӯ одам кор мекуна, ӯ ойлик мегира, ӯ сум мегира, ака. Ҳамуҷа, дар ҳамуҷа медроя, комментариҳоро удалить кардан мегира. Фаҳмиди, ака? Дар ҳамуҷа медроям, комментариҳоро туро удалить кардан мегирад. Дар муҷа ин хеле ҳамин хел чизое ҳастанд, ҳамин хел корҳое ҳастанд, ё ки азму дуруни ютуб худаш ҳастае, ки мемонӣ, душмонҳоро қабул намекунад, фақат суханҳои хуба. О, шер нар ба пеш, ту фан кардӣ. Шери нар ба пеш, мошини зур монда. Мошини зур монда. Ини роҳҳош ҳастанд, ки хаяк конкурскуно. На ҳамаш фан мекунад, унҷа ҳастанд бисёриҳош бозӣ мекунанд, не ки фан намекунанд. Мардак зад, ишам ҳарома, як мақсад ҳарома дар ҳаром арара намекунанд. Айн баъзеш ҳаста ҳами ҳарома бо ҳаромтаринш мекунанд. Масалан, ака, ман бисёр тамошо мекунам ҳамора, ака, ради интерес. Ҳами вообще охи дар кор нест. 100%, ака, конечно, бача, мардак биридай, мардак биридай, ту бояд биброри бити призша, чӣ ба наметиш? Ҳами як хеш тавора ҳамурам як бор гуфт, бовар накардам. На самом деле ҳами хел будай да. Як сол мега айдем пулам давидам, аккуратум кардам, чор ним кардам. Ма ку, ма ба худо қасам ку, бародар, қасам хӯрдам. Ма блогериш буд ки конкурскуниш буд, ки ҳамин мошинора ку, мошинора пок зад, дар худаш зад гирифт. Мошинора пок зад, дар худаш зад гирифт. Сад афсӯс, ки ҳамин просто ма ҳамун замон записш накардам да. Ҳамира ма вақти хатиш гап задам, ма ҳамира записш карда натонистам, ҳамира записш накардам ма. Агар не ки, нигаҳ кун, чорта мошина худаш гирифтагиай, чорта мошина худаш гирифтагиай. Хай, ҳози уже ӯ биромад, гуму гур шид, нестай, ҳози дар Ютуб нестай. Ҳамин вақте ки хӯрди, ҳаром хӯрди, ҳаром хӯрди, бародар, фаромӯш наки, Аллоҳи меҳрубон банта дароз мекуна, ҳамин хел дарозит мекуна, ки ҳаром або якбора ҳаром мекунӣ, ҳамин хелет мекуна, ҳамин хелет мекуна, ки нафас кашида наметонӣ ҷура. Баъд наконец биромад, шарманда шид, худо задаш, ҳамин хеле шид, ҳамин хеле шид, ки пок займи Ютуб биромад, рафт да. Ҳози неста, ҳози Ютубда наметова. Худо, манам ҳайронам, ояда и дар ягон ҷо туғрӣ намегирад, ба худо, ака, ради ҳамун. Ма як се-чор бор занги задам. Бобиш гавзам. Як се-чор бор занги задам, гуфтам: «Е бародар, — гуфтам, — хай, мардак мезана, — гуфтам, — ту чӣ ба призша наметиҳӣ, ё ки ту барои чӣ приза дар худат мемонӣ, мегириш? Ира чӣ хел бифаҳмем?» Мега: «Гӯш ка, ту бира ҳаму айдимби кору бори худат ча, айдимби ҳаму мурдабарӣ ча». Оля, ҳамин видео запись мешава, бобои лангари? Конечно, запись мешава, ака, конечно, ва. Ман барои ҳамин блогерро, лично барои ҳамин Муҳаммад ТВ гуфтанием, ки ҳам видеоша ман бисёр тамошо мекунам. Як бачи калон, як мардаки калон, зану фарзанд, падару модар дорӣ. Бечоро дар ғарибиҳо кор мекунанд, як сума мепартояд, мегӯянд як сумон ду сум шава, ҳамуро ҳам айдастшон мезанед, мегирен. И кори мардакӣ неста. Мардак шавем, бозӣ мекунед, ҳамин честно бозӣ кунед, сумои бачаҳоро бизгаронед, изо намекашед. Я мардакҳои калон фиребу найрангу ҳаром мехӯрен, да фарзандат мера, да модарат мера, да падарат мера, ва ё ҳаром мехӯранд ҳамон пул, ё не, бобои лангарӣ? 100% гап така. Ба худо, ман инҷа дар Қуръон мехонам, на Қуръон мехонам, ман бисёр ҳамин бачаҳоро мегӯм, ки накунен и ҳаром. Хона мехарӣ ё мехӯрӣ ҳамон пула, сер ҳамон пули ҳарома дар баданат мехӯрӣ, вай ҳарома. Ё ягон мошин мегирӣ, ё хона мезанӣ, ӯ пули ҳарома. Аҳ, ӯ пул да ту на некӣ мебинӣ, на чизи хуб мебинӣ. Лучше меҳнат кардӣ, ҳамонро як сум, ним сум ҷамъ кардан, ки чем қадар 500 000 гуфти худат, 500 000 да харидану 500 000 ҳамонро ҷамъ кардан, ки соҳиби хонаро ҳам мешин, соҳиби мошина ҳам мешин, соҳиби ҳама чиро ҳам мешин. Ака, хай, як чизае ки як чизае да, бародар, ма рости гап боша, мисоли хеле боша, по факту боша, гап занан биган, ма бигӯм, ки хай, бародар, о масалан, на самом деле факт хати мара гуфтесай, ҳастанд, ҳастанд, бисёр ҳастанд, ҳамин корро мекунанд. Бобои лангари, ма дар роҳи кардагиай ҳамун билетҳои гирифтагиша роҳӣ кардагиай бисёр. Ма аки марам занг мезанам, нашуд, бачаҳоро кам кам ёрдам мекунем. Занг мезанам, телефонша намегирам. Билетҳоша роҳӣ кардагиай, қариб 30-та билет гирифтагиай, чандта билет гирифтагиай, чекош қатӣ, голосовойош қатӣ роҳӣ кардагиай, аққурат дашномҳои безебшон кардагиай. Ва ё дар онҷа менависанд, ки сабр кунед, сумтона мепартоем, сабр кунед. О мега паданалат, охи 3 моҳ шуда, сабр кунам, олиам куҷо сабр кунам? Дига сума партоед, дига зангтон назанам, дига ответ телефоношона даже намебардорам, ба худо. Тоба, астағфирулло, иқа ҳаромхӯр, иқа хай ман бидонам, аки ай дига касам не, тоҷик тоҷики хита фиреб мекунед. Чӣ қадр нангу номус дорен, шербачаи тоҷике мегӯен, кунди сина мезанен, айбу изора намедонен, номус надорен, номуси мардакӣ надоранд. Лично ҳамун конкурсҳое, ки ҳамихалӣ мекунанд, номуси мардакӣ надоранд ва ё худшона мардак ҳис накунанд. Як юбка пӯшанд, бигарданд гиргирди ҳами шаҳр. Хайр, бобиш, дар амони худо бошӣ, вақта Зинда гирифтам. бошӣ, Худо бародар. нигаҳбонам. Сад Барои фоиза ҳамин ака, сад барои фоиза ҳамин гап нест. омадам, бугум гуфтам, ки ҳамин накунанда, ака дар кор неста. Мо занг мезанем, телефономона намебардорад, даже дар ҳамун эфирошон медуроем, мегӯем як сухан кунем, моро вообще мегиранд, мероранд авҷа, блок мемонанд. Ба худо. Ба тавфиқу ба имон шавед, не бас кунед ҳамин Не, мара конкурсҳо, чизи не, ман ҳалол кадомаш ра мекунед. бинависонам, чорним намекунанд. Ман аввал ҳамун сарлавҳаи ҳамун нависондан, ман медонам чиш бинависонам. Барои медонам, ки чорни мекунам, барои ҳам менависонам, ки что чорни накунанд. Медонам, бисёриҳош чорни мекунанд хеле о. Чорни мекунам, чанд чандта чиз дорам, ҳамаша чорни кардагиам. Мегӯм, охи як бор гав занам, ҳамин нормально гав зан. Якша занг задам, ҳам хе ба дига номер нашуд, ҳамин гав задестам, синум ваъз кардеса. О мегӯм, ту худат гунаҳгори, куҷо ваъз кардести? Тарбия дорӣ, надорӣ, спокойно гав зан, бифаҳмон ситуатсияра. Мефаҳманд ҳама ранг. Ту гован, охи пулои ҳаққи мардумро хӯрдастед, боз сини мардум ваъз мекунед. Не, накунанд. Мақсад, касе ки боша набоша, касе боша набоша, мардак бори вақте ки задак, аввалаш ки нахаранд, дуюмаш ки вақте ки харидан, касе боша набоша, мақсад, мардак задак, призша бубурам битан. Бале, бале, бояд бубурам ҳамин призша хела. битан. Ҳамин кор вақте ки мардакӣ рафт, ҳамин мардакӣ на чӣ дар кор мардак мезана, намедонам, 20 000 мезана ё ки 100 000 мезана, ё ки намедонам, ё ки мошин мезана, чизе мезана, намезанада, бояд ки призша бигира. Бояд битиҳанд, о, призша бояд битиҳанд. Ман мегӯмша, касе ки боша набоша, о. Бале, ман чанд бор гуфтамшон, ки нагирен, охи чӣ дар кора ҳамин билет мегирен, сера оно фиреб меғалтен, ё ҳамун сумам заден, ҳамун сум ягон баракат надорад. Ҳамин пули қимор ягон баракат надорад. Ай, худо нигаҳбону бобош, шабои хуш мегузарад. Вале мегум, вале ин видеоро ҳамин хел мегирам, паҳн мекунанд, ки дар тамоми ҷо. Бикунам, ба худо бикунам, ман лично яъне паҳн мешавад. Лично бикунам, ака, ман барои ҳамин хубӣ, барои хубии бачаҳои худмон не мегӯям, гап ки 100% бародар. Дар кор нестае, ки инами чӣ дар кора, ҳамун 10 000 да мегиранд ё 1000 сум да мегиранд, бечора дар хиникӣ мероянд, меҳнат мекунанд, кор мекунанд, мегӯянд як сумон, ду сум шава, ягон чӣ бибирем, ҳамонро мебиранд, сумша наметиҳанд бу. На самом деле, ака, нигаҳ ки баъзеш ҳамин рӯзи кориш 10 000-ӣ, ай саҳар то бегара кор мекунад, ҳамин хел аст, ака, ай саҳар то бегара кор мекунад. Представить кун, ки як рӯзи кориша мебурра, мета, ина билет 2000 боша, як рӯзи кориша мебурра, мета. Ман дидам, ман чанд бор дар пешам, хай кор мекунем, дар пешам чанд бор. Ай саҳар то бегара ҳа семен пуш мекунӣ ё ки намедонам, семен рехтестай, бетон мезанӣ, мешканӣ, исм мекунӣ, усм мекунӣ. Бова, ман худам ман кор кардем, ман чизоро медонам да, бародар. Масалан, кадом бародаре дар инҷа кор кардиян, масалан, мефаҳманд. Вош ки дастакош дар ҷебакш гашта бошад, чиқтак чиқтак, намедонам. Ранги инем халиё бошанд, ранги инем халиё бошанд, бо ҳамун чизи ҳаром ҳаром да бо наметиҳандшон, мегарданд хӯрдаву кайф карда ё меҳнат кардагиан дар хиникию тиникӣ барои ду сум чизшон лаву даҳашон кушод мегарданд, ки суми моро напартофтанд, суми моро этарӣ карданд. Дар кор нест, бозӣ на, лучше бозӣ накунед. Ҳамун ду суми кор мекунед, як сумша хонатон мекунед, як сумша барои худтон. Хурсанд мешаванд, ҳамун падару модаратона, фарзандтона. Шербачаи Кулоб, бародар, ҳамин бародар гуфтеста, ки ман занг мезанам, намебардорам. Ин бародар гуфтеста, ки занг мезанем, чор намекунанд, занг мезананд, намебардоранд. Рост мегӯям, бисёриҳош чор намекунанд, гап намезананд. Намебардорам, вообще ба худо намебардорам телефоношона. Ё менависанд, ё короткий занг мезанӣ, гав мезананд. Муҳаммад ТВ ё Дубай да Тоҷикистон биё, сумтона мебардорад. Абача, як сол шид, як сол шид, 3 моҳ шид, дига ӯ сума димш куҷо бидавад? Дига ӯ пули тира ҳамун занг заданам ҳушиш рафтагия, дига куҷо тира занг мезанам? Намепартоям, бешӯхӣ. Ина он бачае ки қатим кор мекард, ҳамун хеш таворае буд, ба худо қасам, мега, зангшон задам, гуфтум: «Суми мара мепартоен ё намепартоен?» Як нумур синум ваъз кардам, мега, ки ҳамун пул безор шудум, гуфтум, дига занг намезанам, ба худо қасам. Ӯ рӯз кай буд? Ҳамин 3 рӯз, я худо дурӯғ накунад, 3 рӯз ё 4 рӯз пеш занг задам. Ҳамун шогирдша ки бардошт, гуфтам: «Ҳами хиёбонам пулша задагия, чо шумо хали мекунед, акаҷон?» Мега, инами ай Дубай биёяд, сумша мепартояд. Ина 2 ҳафта гузашт ё як ҳафта гузаште, ҳами зангш мезанем, дига телефонҳоро намегирад. Лично ҳамин ва ё шакима кор надорум. Ҳамин бисёр ҳамин Муҳаммад ТВ ҳамин жалоба омаде, сай мегӯянд, ки ҳамин фақат айвай мегирем. Ва ёш да кор надорам. Ҳамин Муҳаммад ТВ конкретно ҳамин шайтони фиреб. Я юбка пӯш, бигард, бугӯ Муҳаммад ТВра 100 000 доллар мегӣ, 5000 миллион мегӣ, изо намекашӣ. Ҳамн қадар сума дадаҳат мегирӣ, 20 000 русиро дода наметавонӣ, 5000 русиро дода наметавонӣ. Мур ба амрӯз беномус. Паҳмш кунам, видеора паҳмш кунам. Лично барои ҳамун, лично барои ҳамин Муҳаммад ТВ, барои ки бисёр, қариб 10 кас шида ҳамин гапҳоро гуфтаиста. Ман гуфтам, як бор будурам, бобиш қати гав занам, бифаҳманд, ки ҳамин хали одамое ки инем хали фиребкуну найрангкун, фақат инем хали мекунандтон, баъд айдин пултон медавем, ки пули моро намепартоям. Лучше нагирем вообще, дар ҳамин кораи ҳавоӣ қуш нашавем. Ҳамун одамои худшон ҳамун мебаранд, мошина мебаранд, 100 000 доллара, ҳамаш одамои худшон ба хиёл. Дар паноҳи Худо бошӣ, бобиш, хайр, Худо нигаҳбон. Худо нигаҳбон боша, саломат боша, ака. Хоб, ака, майли, хоб, майли. Ин бародар мега, видео паҳн шава. Видео ҳамин хел паҳни мешава, ҳамин хел паҳни мешава, ки ногуфтаи худат уже гирифтанаш. Хайр, рост мега, нагирем, бародаро. Кадоме ки мебинен, ҳами хеле нагирем. Ма, бародаро, агар бугум тон, ки накунен, бо душмон ҳақорат мекунем, бугум бикунен, душмон ҳақорат мекунем. Барои ҳамқа ҳичи ҳичи намегум. Аро сағиро, ман ҳамин чизитон бугум, всё равно шумо мара ҳамин мегӯед: «Ту кенти неправ ӣ». Барои ҳамқа ҳеч то намегум. Рост мегӯӣ. Прямой эфирро тамошо кардастем, действительно номарда. Пул мепартои, билета мегири, билетат мезана ку, телефон мекунӣ, телефонша намебардора, меги издеваться мекунад да бобош. Айрӯи ҳамин мусулмониай. Ҳаққи як каса мехӯра, имрӯз ҳаққи як каса мехӯра, фарда қиёмат чӣ хел ҷавоб метиҳад? Ҳамин ҷои рафта ду ба дуя, ҳавуз зиёд намерава. Ҳамин ҷои рафтагиш ду ба дуя. Оле, ӯ фикри уҷара намекунад. Оё ки ҳамун ҷода, оё ки ҳамун ҷода қабул мекунад ё ки не, иҷоша фикр намекунад. Оё ки ҳамин 2 метр кафан кафанаш мешавад ё ки намешавад, иша фикр намекунад, ба худо бобош. Нагирам билет, бародар. Бобои Лангаре, бугӯ, чӣ ба бозӣ мекунем? Намегумшон ҳоҷӣ, ҳози ҳамин рамбо гумшон, бо душмоном мекунанд, мега кори ту чи? Мин ёра гуфтагиам, ма солое ки ма против конкурсо конкурскуно мезадам, солое ки ма против конкурскуно мезадам, ҳеҷ ка и тарафода намезад, ҳеҷ кас. Ҳеҷ ка и тарафода намезад, фақат ма мезад. Мао аму чиҳо пеш буд. Неки мегуфтанд, дашном ахорат мекарданд. Хай майда майда омад, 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 фаҳмидан, ҳамаро фаҳмидан. Салому алайкум. Салому алайкум, ака Лангари, сӯзаи саломат, сӯза ака. Алҳамдулилло бародар, шумо сӯзен хубен? Шикри Аллоҳи ҳузур, чӯ каде чиёл дорӣ? Бахшиш, алҳамдулилло бародар. Бахшиш ки рӯмо маҳкам кардагим, камта маза нест ака. Алло шифои комили та, чӣ гап надор бародар. Раҳмат, хонагиҳо сӯзам, фарзандакон ҳама сӯз хуб ака. Алҳамдулилло бародар, худоро шукр, алҳамдулилло, раҳмат. Ман ака даётон боша, дар ватсаптон навистам ашаи Резан ака. Ватсапам бовар ки на бародар, ина ватсапам. Биё и хеле шон метам. Ина медром ҷура ҳозинем хеле шон мета. Ҳамин хеле ҳамин қа мезанамаш, мезанамаш скачать шидагӣ ягане. Ина аккаунт мега туғри нагирифтест, ма и дм ватсапам ина бародар. Ина дм диде, а надиде сеҷа. Бовар мекунам ака. Ина нигар. Барои ҳамин меброя дигари ватсапам. Ина ҳамин хелар ватсапа чанд қашид надидам неки осига бародар. Акаи Шӯҳратам даже медона, акаи Бобоҷонам медона, як писари чӣ дорум, бемор дорум дар шаҳри Ризаам. Хеле шид ки ҳамун вазъияташ вазмина, таи 2 сол мешавад. Амура гуфтум як қатитон гап занам, акаи Бобоҷон қати гап задам, ба акаи Шӯҳрата добавить кард, акаи Шӯҳрат қати ҳам гап задам. Дигар акаи Бобоҷон вообще ответ надод, гуфтум амира як масъалаша медиде. Чӣ гап шидаге бародар? Ҳамин бачамо мақсад чӣ карданд дар кор? Видео карда дар ҳамин ютуб мондан дар кор, барои вазъияташ беҳад хуб нестай, сараш маибай, сараш оператсия карданд дар кор. Ҳамира маблағи калон гуфтагиянд, таи 2 сол мешавад. Барои ҳамин гуфтум я муроҷиат кунам, шумо да як навораш мекардай, агар ки мешид меомаде, ай пеш медиди ҳамаша. Аҳ, ҳеҷ хеле боша, нафаҳмидам англиси қати чизи нависон. Чӣ нависондаги? Ки метавона хонда англисиро? Ман нафаҳмидам. Чун чӣ нависдага? И чӣ чизи нависондагия медонӣ? Ин нависондагии сум қатия ҷура. Ки ма намедонам ира чӣ хеле перевод карданд дар кор. Ку ки мефаҳмаш? Вирус ай, вирус. Не, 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 и вирус нест. И мардак нависондагия, короче, нависондагӣ и то что зами чӣ хеле нависондагия, и сум еста, фаҳмиди? И сум қати мероӣ мекунӣ ира, ира мехари роӣ мекунӣ. Ку ки мефаҳма англисиро, ку чӣ нависондагия? Ҳамира гуфтум чӣ нависондагия? Куҷо шид ман хондумш? Чӣ нависондагия? Ина бародар нигаҳ ки вай нависондагия да ина. Нигаҳ ки бародарҷон. Так, чикор кардия гуфтӣ чӣ касалае? Короче, сараш головной мозг сараш, ай ҳамин таваллуд шидагиш вазъияташ беҳад хуб нест. Ҳама коғазҳои духтур, ҳама чиш ҳаст ай калангарӣ. Даже ҳамун видеое ки нав таваллуд шидагиай вазбина суратош, ҳамин диагнози кӯдак ҳамаш ҳастай. Даже сарашам УЗИ кардагиянд, сараш УЗИ кардагиёшам ҳастай. Ҳамин кӯдак як параи сараш холиай. Лечениеш барои ҳамин сарашай бо дар сараш 7 намуд киста дорад. Бояд ҳамонро яктарафа кунам. Ҳамонро маблағи калон гуфтагиянд, ҳамин фақат ҳамин шумо қади буромадум тамом. Нигаҳ кун бародарҷон. Ҳоз ман як 4-5 видео дорам, фаҳмидӣ? Ҳамин видеоҳо ма буд кунам. Хайр, агар вора ки ёфта бошӣ, мара ёфтан осона. Иншолло ягон маслиҳат мекунем, ягон роҳша меёбем, худо хоҳад. Ака Шӯҳрат медонам, ман акаи Лангарӣ як фарзанд ай даст додум дар ҳамин шаҳр. Дар ҳамин шаҳри Резан фарзанд ай даст додум. Мақсад ҳамин ҷода бурдум, гуру чӯш кардум. Акаи Шӯҳрат медонад, акаи Шӯҳрат барои раҳматии писарам ёрдам кардагиай. Ана пои димги бачам бо ҳам хешидагиай, состояниш беҳад хуб нест. Фаҳмидам, бародар. Хоб, иншолло ба ҳамраи худо меёбем ягон рошан. Иншолло ба ҳамраи худо. Чанд сум меган ура? Общий ҳама ба лечение, ба духтур ҳамаш қати 300 ҳазор, ака. Ба худо, як худам кор мекунам, ина бо тембол, ина зимистон шида, ака, даже корҳои созам наёфтаистам. Ҳар сда рафта кор мекунам, 2,5 ҳазор, 2000, 1,5 ҳазор дам рафта кор кесам, ака. Документ дорам, оилам документ надорад. Аз сабаби ҳамин кӯдак 2 сол мешавад, даҳани дари балисадай фақат. Даже аз золотой коронаам гирифтагим, ака, ҳам ба номи худам, ҳам ба номи занам. Ман фаҳмидам, бародар, иншолло ягон роҳша меёбем. Хоб, бародарҷон, қасуми калонам нест. Хоб, бародарҷон, майли. Худо нигаҳбонтон, ака. Чо кунем, бародарои азиз? Соат 12 шуд. Субҳоналло, 1224 нафар хов надорен. Бобои Лангари, илтимос, бобои Лангари, илтимос, дастгирӣ кунен. Ҳамин зан ҳаста ё мард? Бародарои азиз, ҳамик поёнда телеграмай ма ҳай. Телеграма да мақсад любое время бидорем, бинависонед, ман телеграмаро ҷавоб метам, бародарҷоно. Мақсад, ози айни ҳол ватсап кор накесай, ватсап ма чизо кор накесай. Худо хоҳад, ман як чӣ ки кунам, ватсап ма ҳуй мекунам. Ай ҳама да ҳамин телеграма хубтар, созтаракая. Иншолло ҳамиҷо даем. Бобои Лангари, илтимос, дастгирӣ кунен ҳами бародара. Хоб, насиб, иншолло, бародарҷон, ку мебинем, ку чӣ мешава. Мошеннико. Умрон, саломат бош, бародар. Бародаро, худо нигаҳбонтон боша, ҳа, дар амони Аллоҳ бошен. Худованд нигаҳбонтон боша. Шумо ани хов кунем, бародарҷоно. Бо хай, худо хоҳад, насиб боша, ҳамиҷо даем. Охи бо дидем, ки даромадем, чақчақ мекунем. Чӣ гуфтем, бародаро? Худованд нигаҳбонтон бошад, дар амони Аллоҳ бошен, дар ҳаққмон дуо кунен. Худо нигаҳбонтон бошад.